Avvalo assalomu alaykum shahrvandoni Jumhuriyat tamom qishli jomea shahrvandӣ муҳоҷирон мухолифон аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ ҳамаи шуморо бо ҳамон иди истиқлолияте ки гузашт баъд фалокатое ки буд офатҳои табиӣ ки шуд ҳам ҳамдардӣ ҳам чӣ мегӯем ки бо равшанфикроро зиндонӣ карданд. чанд қашуд мо набудем. барои ҳамин ҳамаи шумо хоҳиш ки Freedom Nation Таҷикистон менависем. бо ду нафари дигаре зиндон кардам. истиқлолията бигӯям, агар истиқлолият барои мо не истиқлолиятам барои оилаи Эмомалӣ Раҳмон ки худшон истиқлол шудагиянд, соҳиби ҳама чӣ шудагиянд, дигарон ҳама ғалом. тоҷикои аслӣ ҳама дар берунанд, дар муҳоҷиратанд, дар саргардониянд, репрессия шудестанд, суд кардестанд бо ҳар гуна роҳу восита. Freedom Nation Таҷикистон менависем. Ама Абдуқодири Рустам озима як ролика мемонам, шумо мебинем. ҳама одамоям зиндонӣ карданда, одамое ки худшон да хизмат мекард, худи ҳамин оқати ҳамкорӣ дошт. ман чуноне ки гуфта будам дар як записам, ҳамин яке цитат мегӯм да, яке калам омад, амура мегӯм ман шумода. ин амура да Томас Джефферсон гуфта буд. Томас Джефферсон человек, ҳамун императоре ки ба мардум озодӣ намедиҳад, ҳаргиз худаш озод нестад. ӯ худаш ғулом аст. барои ҳамун озодия фақат репрессия мекунад, қатл мекунад, шикор мекунад мардума. асосан мардуми дига манотиқа шикор мекунад, манотиқи худша шикор намекунад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ин масъала намегӯм, аз куҷо будани ҳамон нафарҳоя намегӯм. барои он ки ҳар нафаре ки ман гуфта будам 1.5 сол, 1 сол пеш, 2 сол пеш записам ҳаст, бинен, тамошо кунед. гуфта будам ки ҳар нафар шахси мансабдор, ҳатто аз минтақаи худаш ба император хизмат мекунад. системаи макиавелизма бигирем, хонем. ҳамуноям дест мекунанд, дар кор нестад. ин ҳамин вазирое ки айни ҳол кор мекунанд, роҳбарое ки намедонам, ҳар касе ки ҳаст нест мекунад. фаҳмидем? ман гуфтагӣ будам. ина журналистои озода гирифт, блогер гирифт, намедонам, более-менее бачаое ки лидерски качества доштанд, ҳамаро зиндонӣ карданд. ҳар роҳ қати установление мегзаронанд. асос установление. барои он ки ҳозир тактики ай ҳама хубшон фақат установление. установид мекунанд, шикор мекунанд, установид мекунанд, шикор мекунанд, зиндонӣ мекунанд, давид мекунанд ба воситаи хонаводааш. касе ки мубориз ҳаст, ошкор мухолифе ки ҳаст, ман гуфта будам 2 сол пеш ки маблағ роӣ намекунад. мухолифи аслӣ, ман шумода мегӯям, аврупо дам бошад, амрико дам бошад, маблағ роӣ намекунад. ҳамун бачаҳои гурӯҳи 24 дам рӯз чишта гуфтанд. бояд анамун принсипҳои итоат кард. одами мухолиф пул роӣ намекунад. барои худта киштан пул роӣ мекунӣ. ман 6 сол шуд дар хориҷа ҳастам, пул роӣ намекунам. барои чӣ пул роӣ кунам? барои ҳамин ин протседураҳои бояд гузашт инсон, ҳар як инсон. барои ҳамин шикор кардестай, ҳар касе ки акун навбати вазирон мебиёяд, ҳоли вазирҳои шикор мекунанд. ҳоли бо асосан коргарои мақомоти ҳифзи ӯ коргарои ҳамин Шоҳрух дар кор нестад. рустам ман шуморо мегӯям, вазиро дар кор нестад, дар кор не. барои он ки иваз шуд. ман ӯз як записа мемонам, ба таҳлил мекунем ҳамин ҳолати шудагира. ба ман шуморо таҳлил карда метавам ки чӣ кор мекунанд.
Амун по порядкам мерим, да? Наш главный враг – это и религиозные конфликты. Наш Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм, борьба наркоторговли. Ladies and gentlemen, world community, the United Nations and UN member states, leaders of world powers, international human rights Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм,
душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ноҳияи Хайдиени шаҳри Пекин ташриф оварда аз маркази намоишиву санҷишии шаҳри ҳушманд боздид намуданд. зимни боздид иттилоъ дода шуд, ки ғояи шаҳри ҳушманд аз равандҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб рафта, барои мӯътадилгардонии кори низоми нақлиётӣ, истифодаи самарабахши захираҳои энергетикӣ, содагардонии равандҳои идоракунӣ, баланд бардоштани сатҳи бехатарӣ, иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти шаҳр, беҳбуди муҳити созгор ва сатҳи зиндагӣ ба кор бурда мешавад. имрӯз ҷумҳурии мардуми Чин бо истифода аз технологияҳои пешрафтаи мониторинг, коркарди маълумотҳои калон ва зеҳни сунъӣ дар самти осон кардани идоракунии шаҳрҳо ва чӣ ҳодисаҳо шудеста. хай мардума бурдестан ҷанг маҷбурӣ бо муҳоҷират ва бо дигар давлатда даъват кардестан. бо нимирада меоян бо границаҳо ҳам нафта пандемия бо ягон чи эълон мекунам, бо маҳкам мекунам, бо як қиёмати дига мебирам. коргарои мақомоти ҳифз ами одамо маҳкам кардан. яке Абдуқаҳҳор духтар буд, яке Абдуқодири Рустам хаиш журналист, одами зиёӣ маҳкам кардан. ҳамё ҳамовақти кор мекарданд. аха ӯ сел омаданаш баъд анамон хитоида рафтагиш гапи ман мақомоти ҳифзи ҳуқуқ да. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хуб гӯш кунем ки Рустам медонем барои чӣ хитои рафт. инами ман гӯш кардам, ҳамара гӯш кардам. инами записда код ҳаст. анамон записа хушрӯ гӯш кунем. озим ман мондум ролика намуҷада ҳай паролеш чӣ да рафт. ӯ специально камера овардеста қуш мекунад, хонашда қуш мекунад. ҳамон бошишгоҳи ҳамон падари худишда қуш мекунад. он намуҷада знака диден сирх зангор одам пеши хода гузаштеста нишон метад. вақте ки одам айку таҳлука дай дили дига кор мекунад, фикрони дили сахттар мезанад. ҳамон вазиру пазири любойта вай установид мекунад чӣ кортон бад мекунад. фаҳмидем? онамуна бинед барои безопасност ва шаҳри бехатар да қуш намекунад. ӯ камераи специально меорад, ҳамунҷода мезанад, программаша схемаоша мезанад, унҷа қуш кардаги ишоят мезанад. ҳамаи кӯчада мешавад. ӯ шаҳри бехатар, намедонам амният ягон ҷода намешавад. ё дига бовар намекунад, на амниятда, на армияда, ягонтада бовар намекунад. хонааш намешавад. сомон омада ёд гирифта рафтагӣ аврупода хакери дига кора мемонад. ҳаминҷа мебинад. вақте ки дилит сахт задестай, значит ту шубҳаноки вазир бошам, касе бошӣ, любой кас бошӣ, фаҳмидӣ, мебарад кори мекардиша мекунад. нестон мекунам. ман гуфтаистам ки нест мекунад ҳамара. шоҳид лозим нест. макиавелизмда шоҳид лозим нест. барои ҳамин тамоми равшанфикрҳои шикор дорад. фридом меншен иззат амон нависен, далери эмомалӣ нависен, завқиддин, абдусаттор пирмуҳаммадзода, иззат амон, чоршанбе, бачаҳои чи бадахшон фридом меншен нависен. ягон кас барои инами равшанфикрое ки суратша мондагӣ як бор бинен аз киҷоанд. история шонда буд рӯи интернет дорӣ, гугл дорӣ, кои чӣ ба дигароя шикор дорам? савол. ина бояд гуфт, ина дига ба ҷо карда намешавад. рустам кадеста бояд вес ҷомеаи зиёӣ мансабдор, зиёӣ мансабдори тоҷик, вазир, ҳар як кадом буд. инамон ролика дидӣ, ролика бин. касе ки ҳамин оила ба хизмат мекунед, чӣ берунда будаги отам ман дар назар дорам. ман шуморо мегӯм ки падаротона, модаротона, баъзета хоҳару додаротона кишта парафтагиай бо хизмат мекунем. берунда омада ҳамин одам маълумот метиҳем ҳамин оилада. ман шуморо мегӯм ки унамун записда бинен Рустам чия тамошо дорад.
пешехода одам гузаштеста рангай сирх кабуд нишон метад, зелёный нишон метад. вақте ки одам шубҳанок дилиш сахт мезанад, ӯ хонашда хуш мекунад, ӯ МВД амният ягон ҷода хуш намекунад, хонашда хуш мекунад. вақте ки одам дилиш зад, ина визитка гирифтӣ намедонам, ҳама ҳар рӯз визитка мегирам мансабдоро, дили ҳама чи установид мекунад ӯ дигар. искусственный интеллект, фаҳмидестем? аниқ мекунад, мекишадтон, шумо дар кор нестем, барои он ки шумо дар кор нестем дигар, уже ҷои шуморо уже технология иваз кард, мефаҳмад уже дар кор нестем. барои ҳамин қонун одамое ки қатъи он вазиру амнияту ки рафиқ буд, на гирифт маҳкам кард, ҳамата мекишанд. ман 1.5-2 сол пеш шуморо гуфта будам ки ҳамата мекишанд, касе ки хизмат мекунад. ҳозир накун аввал мардуми оддӣ сар кард, лидерои маҳкам кард, бачаҳои Бадахшон қатл кард, массава инами Рустам кадистай қатл кард, ҳамаша Рустам кадистай, ҳама кора Рустам кадистай. Эмомали Раҳмон пензадай мегардадам тамошо кард, фаҳмидем? ина массава қатл кард, иҷада лидероя депорт кардан, маҳкам кардан, определённи одамоя гирифт, маҳкамаш кард. ина уже гузаштестай, шумодан навбат мебиёд, ҳамадан навбат мебиёд. берунда будагитам мегирад, дарунда будагитам шикор мекунад ҳамата. барои ҳамин ягона роҳ ман шумода гуфтагиём, информатсиони партизански движение гузаронем, ҳар хел канало номошонда кушоем, видеоҳое ки асос шумо бояд ҷомеаи ки зиёӣ, равшанфикр, политолог, ҳар касе ки ай ҷониби ҳамун ҳукумат Рустам тарафдорӣ мекунӣ, гӯш кун, ҳама каса гӯш кунен ябор. ман гапи чиста мегӯм шумода ки маълумот дорум мегӯм. ҳамин Рустам шогирди Гулмурод террористи байналмилалӣ, мефаҳмена? шогирдаш вақте ки Сурия рафт алоқада буд, Рустам, Озода, Шорух амино алоқада буд ки биё гуфта. ана ҳамун видео сабт шудагӣ мақомотҳои амниятии давлатҳои абарқудрат ба, фаҳмидем? мақомотҳои амниятии абарқудрат тарафи одам даруни ҳамун доиштан, одам доштан, ин тарафштан спутнико қапидагӣ. ана ҳамун факт аст, запис аст. ана кун ҳамун запис давлатҳои спецслужбаи амниятҳои давлатҳои абарқудрат ба фуромад. оё ҳамун видео дасти террористҳои доиш ба нафуромад? фуромад, албатта мефурояд. ана кун вес шумон ки мардуми анамун минтақае ки Эмомалӣ ҳаст, Рустам ба ставка карагӣ, вазиру кабиру ҳама ставка карагӣ, ана кун ябор шумо фикр кунем ки компромат ҳам давлатҳои абарқудрат нисбаташ дорад, ҳам террористҳо дорад. ана кун майли абарқудратҳо барои сиёсатҳошон ягон кор ранги Эмомалиро кор мефаҳмад. террористҳо вақте ки записша пага президент мемонен, шумо ӯро роӣ мекунад, записша мегӯд ки определённи заказа иҷро кун. ба чӣ кор мекунем? ягон президентда пакишени кунад, ягон президенти давлати дунёда Рустам пакишени кунад, ҳамчун террорист, экстремист, доиш. чӣ кор мекунем? ба Тоҷикистон ваҷабалан па сантиметру ҷавоб мегӯем. фаҳмидем? шояд сохтеста бошам ки штоби ҳамура шумо монем, баъд бизанам то. ман ҳамин хел мегӯм. барои анамуқа зиёити, равшанфикри, депутати, намедонам, мансабдори поёнӣ то мансабдори баландпоята, ҳамин коргари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошӣ, ҳамин нисбати одам компромат ки карди ҳамуна истифода мебарад. правилно ҳама одам. анакун террористҳоям компромат кардаги Рустам. спецслужбаи давлатҳои абарқудратам. киҳо ҳар ду тараф истифода мебарад. оянда. ба чӣ кор мекунен шумо? шумо кида ставка кардастен? ӯро номаша ман бад кардаги нестам. дигарҳо бад кардаги, ӯ худаш бад кардаги. барои анамақа шумо ва терроризировать карос. шогирде ки террорист ҳаст, Гулмурод Ҳалимов ёд додагида, мардума терроризировать карос. Тарс дорос, тарс.
куштос зиндони карос қатл кароску бадахшон ва қалт кард зиндони кароску анамун терроризировать карани мардум аст. Просто ҳар як чиза номаш кати бигӯем. Бисёр равшанфикро гап мезанем, намедонам. Просто ҳамина дипломатично фаҳмонем мардумда. Барои чӣ шумо покриват мекунед? Инамҷаша. Покриват бояд накунед. شما از کی نمیدونم آدمی که مایل دولت‌های ابرقدرت کامپرومایز داشت نسبتش اوکی گویی او تروریستو کامپرومایز دارد و استفاده میبرد و لبای خیلی استفاده میبرند او مردم تروریزیرواد کرد گلمراد یادش دادگی آخی گلمراد وقتی که یاد دادگی تروریزیرواد کرد مردم ترس بیا خیلی ترس آوردن و خودش یاد تربیه کردی او برای همه ترس آورده است زندانی کرده است قتل کرده است نمیکشد تو من هم میگم که یکنیم سال شد من گپ میزنم запис‌های 15 минути من گوش کرده باشین من شما رو теоретически فهمانده دادم практически عینی حال притяжение یکنیم همین ماهی где-то марте 2021 شما دیدستیم практически اما اونجا теоретически شما گفته بودم که انم خیلی میکنه همشه دیده اومده است انم پروسیدوره همشه شکایت میکنه یا در کار نیستین شما از افتسام که این طرف بیو این طرف نمیدونم اروپا آمریکا در دعوت کردستم میایی من شما رو میگم بعد گرانیتسو محکم میشه من نمیگم چی با محکم میشه خیلی محکم میشه با اپریدیلونی بریم بعد میزنن با یکون پاندمی میگو نیمت با من بریم تاجیکستان بریم یگانه مردم آزاد میکرگی راه سیستمی پارتیزان بگیرین تستان کو کانال شوی اینفورماسیون پارتیزانسکی دیویژن کرده انما علاقش گلمرود کی پاکستان بگیریم جامعه جهانی اینم چند زبان کی ما کرگیم چند زبان کتی موندگیم همورا بگیر سکچات کن همون چند زبان کتی و رویش کشو پرتوش تمام برام запис‌های تقسیم کن دیگرو دروی کن نمی 31 کس تماشا داری بدرو انمو خارجیش مرا روی نکن اونمو خارجی که دیگه زدگیشه هر زبانو کتی هر روز بچهای ما آدمای ما где-то هزار تا 1,500 تا международные организации государственные учреждения международный интерпол тамоми ҷода мо рӯй мекунем 1,500 та система новостные пункти ҳама чи намедонам CNN PNN ҳама FBI намедонам тамоми каналое ки ҳаст тамоми официальни сайтҳои давлатҳои абарқудратай то анамун коммунистический партия хитоя официальни сайтҳошда мо рӯй мекунем хитоиша ҳамо тамошо мекунам برای نمک رستم باید دادگیه. هر روز تو فکر نکن که مثلا من یک ماه نبرآمدم. نه، ما کار میکنم. ما اتاق میکنیم. ما میدونم چه خیلی اتاق کردن. برآمدن بسیار گپ زدن زچین انرژی تراتید. فهمیدین؟ برای نمک نلزی تراتید انرژی نپرسن. برای نمک بگیرین روی کنین. میدروین نموز جای تقسیمات شکل نموجده. через, например, Facebook و Telegram менависен, например, новости менависен, 1 километр канало мебурад новости. Фаҳмидин? Анамунҷао дароӣ мекунем. Сини дорад, кабуд. Сини, инам хеле свети сини айку кабуд. Инам хеле чӣ дорад? Птичка дорад. Официальни сайтҳо. Анамуно бароӣ мекунем. Фаҳмидин? Анамуно ООН менависен, United Nations менависен, ҳамаи организатсияи ООН мебурад. Анамуно дароӣ мекунем. فهمیدین؟ کدام انگلیسیشه например. خطاییشه например айку چین менависем خطایی که перевод کردم اونجا میمونه میبروید официальный каналош новостные канало новости менависем тамом خطاییش خطی میبروید вес خطایی новостиош меброем полис менависем ку вес полициyaи давлатҳои дунё мебурад менависем милитари менависем армияи дунё мебурад рӯй мекунем ҳама ҷода рӯи кардан бигирем فهمیدین؟ میخوایی که آزاد شوی این همی کار کن من گفتم هر یک چیزی که من پریدومت میکنم او پریدومت کرده من نیست یگان کس گفتگی نیست در گپای مرا میگم مایلی بگم
دیگه مخالفای هم استفاده میبرد تماشا کرد مایل اون چیزی که به منفعت مردم استفاده برید لیکن انا همین سیستم را بگیریم روی کنیم ما روی میکنیم روزش 1,500 سیستم در روی میکنیم هر روز официальный государственный организация не государственный организация تمام دنیا دا например این MBC نویسیگر весь посольствои دنیا مبرد همه посольствои دنیا بمیرد весь посольствои دولت‌های دنیا فهمیدید например من شما را گفتم همه Euronewс برومده نویسی Euronews 1 تومان میبرد همش من سیلکا روی کردند سیلکا مبرد همون زبانی خودش کردن اونجا айку записал انگلیسی немецче например نخریشتین Deutschland меневси میرد World News меневси например английский весь دنیا با بودگی نمیدونم میبرد например хабарлар меневси турки ба میبرد полный системой турки тамоми государственный هم не государственный анам خیلی айку شما باید رفتن بگیرید باید دنیا رو معرفی کنین رستم терроризировать کرد مردم میفهمین شما ای سال 2012 قتل کردستای کشتستای ترس آوردستای зачем امومالی دا میچسب پنسیونر او پنسا دا برآمده که ای کردستای например چورکاس دزی میکنه یک تا دز با کالا میگیرد او رانی سودی میباشد میگه که همون کالی همون دا میشود دیگراش آزاد میکنه анамон бори эмомали ки бисёр гуноҳ дорад мегӯяд ки ман ба калла мегирам ту задам диги ӯ задеста шикор рустам кадеста дига ягон инсон не барои муҳаммад бояд донӣ ин чиза шикор карам мегирад то он рӯзе ки шумо платид мекунед ҳамин шумо да ман чӣ фаҳмонам любой ҳамин масҷида бирен مسجدی که میرین همونجا سر کنین همونجا دا وقتی که پلاتید نکنین شما اپریدیلونی چیز دا شما را آنتیپارتی جدا میکنین فهمیدین لوبوی جدا برین نمیدونم وقتی قدیم بگیرین وقتی که شاه دا دوله نمیدودن او را خیانتکار میبرن شما پول روی نکنین مخالفی ریالنی مخالف حیات داشته پول روی نمیکنن باور میکنین شما من شما رو میگم کسی که پول روی میکند او پولش دادستای چیزی همه اساسی شد دادستای من گفتگی بدم زپیسم ده محمد اقبال من گفته بودم پیش هم گفتگی بدم چند مخالف انا همین کسی که امین پول روی کرد او آدم همه باید فهمید همین کسی که همین اروپا دا باشی برات یک رفیق داشته باشی پول روی کرد مخالف باشی و آدمی ممالی است و لبوی خیلی میفروشه تمام روی نکن پوست گوش نموند پوست رود امامالی رحمون تامین کنند او را وظیفش میدونین چی پول شما را میگیرد او کار کرده استایده همین 3 ماه پول روی نکنین که خونتون دو چسکوی میرد لوبای مخالف ده نمیدونم مهاجر ده خونه دو چسکوی میرد که چی به پول بچت چی میگه پول روی نکر نمیگه دو دیگه خیلی میپرسد بچه سوزه اینجا یکان چی روی کرده است یا نمیده میفهمین شما پول گلاونی های شما یکان تا در کار نیستی یگان وقت در کار نیست اینم که شکارتون دورد زده استن کشت استن قتل کرده استن نمیدونم او توجیکه بروارده یک کاروی کرده استن ورسو کو برو یک گپ زنه نمیزنه زنکو را استفاده میبرن زنکو را اونم افغانستان میگیرن شما در جنگ مونده استن و شما را حقارت کرده استن شما او را این یک تیمه هست این فکرتان دیگه طرف بردن فهمیدین او زنکای خودشون هست او زنکا تنها خودشون را تعلق داره من شما را میگم او زنکای نمیدونم چی نه او زنکای ساختگی هست سپیڅال ما افغانو که خیلی کار میکنن برآمد میکنن یکی از سیستم شکستنی مردای установить کردن مردای بناموس ملت همین تاکتیک است با واسطه زنای میبروری پوبلیکا با مردای بناموس ایکو گاب میزنند установить میکنی تو حتی ایکو تاجیکستان آبروش میبادو رفته گاب میزنی من میفهمم کرد نوایادا انمون ناموسی تو درکو فهمیدین
анамуна установид мекунанд ё вақте ки любой бозие месозанд ту мебуроӣ на мухолифи ту ягон кас нест як муҳоҷирӣ мегӯӣ ки анам хеле занои тоҷики хеле накунед ё хеле ҳақорат ҷо ҷанга сар мекунед уда духи ту дар кора установид мекунанд баъд чӣ кор то мекунанд баъд нагӯем ки нагуфт ман гуфтестам ку ҳозир навбат инаму шогирд ура чӣ бақапидан духтур қатиш кия китобиша бихонед одами раҳим рамазон қати ҷура буд намедонам саҳимуми ятимов қати намедонам ҳамеҳо қати рафиқ буд барои чӣ қапидан компромат мекунанд ура мегирам ман шуморо 1.5 сол пеш гуфтестам арадавои топ генералата намедонам любой категория ман кор караги қати шумо ӯ террорист аст ӯ шогирди террорист аст иму нинужниви шоҳид шумо медоне ҳар як кадомут ки анамуш гулмурод қати буд зачем ҳаммета арми уда даркор нести нав бояд кунад одамое ки намедонад ин чизора биёрад кадомат ки инам ин чиза медони ҳатто бугӯй ки не хта девон не иҷа девонагӣ зани не таки медонад ки ту ҳушёрӣ дигар корро супориш метад ҳушёрӣ нисбати ӯ ҳушёр нестӣ не фикр накун ти хеле ҳамата шикор мекунад ай авангардат ай любоят шикор мекунад ман гуфтам унамун гуфта будам авангардам мекушам уно қирғизда буд кишт хеле авангарда дуруға ҷанг ташкил кард любой кор мекунам мекушам то ба дилу гурдавора мекушам ё да ба дилу гурда даркор тамом чӣ дарунда чӣ берунда ҳамин ба дилу гурда боши ку шикор мекунам барои он ки беномусо кати идора кардан осон давлата ғулом кардани мардум осон ино да беномус дар кор фаҳмидем барои ҳамин касе ки агар медарон будро ина ман чӣ мемонам қабула ҷоша ки медарод ягон савол дошта бошӣ суҳбат мекунем агар ҳақорат накунем фақат ӯ тарафам тоҷик аст ин тарафам тоҷик аст ҳама тоҷик он ҷое ки як кас хато мекунад як каси дигар медарод мегӯд фаҳмидем ягон кас бояд критикаи нормально қабул кунем мада мегӯям ки намедонам унамун бачаҳои намедонам любой кас мана ягон чи гуфт ё уну записта например уну салмон дорам хел критика нормально ӯ баҳс мекунад инсон қати ин чизоро мо нормально қабул мекунем но просто дода нашавем на афтем бозиҳо шонда фаҳмидем мо 1 соат барнома мекунем просто на афтем шикор мекунанд шикор пул роин мекунӣ картада номут ҳаст пула куҷо роин мекунӣ через кадом карта роин мекунӣ худ муҳоҷирӣ картаи мондагиш территорияи ҳудуди куҷо ба Россия хоҷаини Эмомалӣ Раҳмон ту унҷо роин мекунӣ банки Россия худаш гирифта метавад ҳамкорӣ аст байни давлатҳо фаҳмидем установид мекунам установид нашавем шумо бояд установид кардан натонад барои установид кардан натонистан танҳо як роҳ ҳаст информатсиони партизан номи ҳамёда букшоем Facebook TikTok YouTube любой канал букшоем партоем записи на ҳамҷо бигирем партоем хитон канал букшоем ҳам ҷое ки анамо англисию немисию русия скачат кунем монем каналтонда ӯ ҳамада роҳи кардан бигирем манам нестам роҳи кунем тамом ҳамаи давлатҳода роҳи кунем анамин роҳҳо қати озод мешӣ ҳозир ограничит кардаги ино да аз соли 1971 ман шумода мегӯям ки ҳамахе определёни қонун қабул шудагии созмони милали муттаҳида ки экономически моддаи 13 чӣ шайку қурбуш ай ҳаққи инсонӣ демократият баланд меистад действительно ман ба доданамона ман хондам ромада фаҳмидем барои ҳамонае ку инода чақа ӯ метиҳад ай уҷа ҳам худтона метад ҳам ҷонтона метад ҳам ёшитона ғулом бори роҳитон мекунад қувват сарф мешавад ин ҳамин тактикаҳое мегузаронад шумо ҳама аксариятат
умрд рафтеста якум ресурси инсонӣ умр қувва восита ҳар як ақл ҳамаш рафтеста рӯз ба рӯз фаҳмидем пир шидестем худут падарат ғулом буд бобот ғулом буд худут бо ғулом фарзандат бо ғулом мехоҳем хел як бор ту бидро гуфтагим ман як баррел нефт чанд сум навист килоя навист мухолифое ки ҳамун ман намегӯям ҳамун мухолифе ки ҳамун ресурса гап зад ба наздикӣ дидем ки айпош афтондан хоҷаин анамон вақте ки таҳлил кунем ҳазор одам тамошо мекунем записамона пешакиши таҳлил кунем баъд касал шуданаш таҳлил кунем ки меафтонад хоҷаин барои мо десензам ҷамъ мекунанд ё одам вапше тоҷик вапше чӣ надорад қадр надорад имомали ҳама чара додагӣ ҳамин як шумо мондагӣ ки шумо ҳамин вазири то кабирда ҳамата ғулом кардаги ҳамата мекушад нами рустам меояд ҳамата тоза мекунад мекушад то сарвазир любойта мекушад ҳамон ҳозир леноботие ки инами ду леноботиро бо маҳкам кардан инами якташ олим зиёия ина ман шуморо бадахшонӣ ҳисори ҳамаро маҳкам кардастанд далер гуҷогӣ буд иззат амон гуҷогӣ буд намедонам завқиддин гуҷогӣ буд ҳисоб кунед абдусаттор пирмуҳаммадзода гуҷогӣ буд ораз вазирбеков гуҷогӣ буд ҳамаро ҳисоб кунед ки ҷо ина абдуқодири рустам абдуқаҳҳор оном духтар бизнесмен ай гуҷо ки шикор дорад ҳамаро шикор мекунад дига минтақая ба воситаи дасти кулобиҳо кардастай ҳам мардуми хатлон карди ҳамин кора кардастай баъд ахир ба ҳамун сангаку файзалино чӣ истифода буд падараш чӣ истифода буд кулобиҳо истифода буд ҳамаро кушт эскард ба ахир ҳамора кушт бар зидди инамиёро истифода бурдастай бар зидди дига минтақа ба ахир хидшон обрад мекунад сиёс анамихи просто современный вид қати рафтастай ҷанг қати не информатсионна ҷанг қати рафтастай фаҳмидастен шумо анамин чиз основаш анамин чиз мана шумо ҷанги шаҳрвандӣ бигирен фронти халқӣ аксар инамин сангак сафар дига ёқуб салим намедонам вахшӣ намедонам файзалӣ бо ки буд уҷа ғафор сидой як қиёмати дига ҳаминои падараш истифода бурд бар зидди дига манотиқ бахтшон зиндонӣ кард кушт ҳозир фарзандаш информатсионни вайна бо бачаҳои ҳамёро истифода бурдаста ё бачаи ҳамо ё ҷияни ҳамо ё хеши ҳамо бо ҳамо авлодоро истифода бурдаста бо ҳаморо нест мекунад фаҳмиде худаш нест мекунад дига кас не ҳамон хатлониҳо ҳозир истифода бурдаста бар зидди дига кас баъд нест мекунад асосан ҷидои андозӣ мекунад ку сабабаш инамия барои ҳамун шумо бояд дарк кунем аксар равшанфикро олимо одамое ки басавод ҳастем ҳама чиро анализ кара метонем ман шуморо гуфтум вақте ки инсон ду самт ба хайна эмомалӣ например вақти союзда бисёр корҳои кардаги например кампран намедонам ссср дошт намедонам кгб дошт дига ҷо ҳамун гирифтан мондан через ҳамун компромат то ҳозир истифода бурдастанд кукла любой коргӯ мекунад анакун рустам компромат дорад ҳам тамоми давлатҳои абарқудрат чихе ки шумо винедрят мекунем коргарои мақомат бошад воридсозӣ мегӯем дар нои группировка ворид мекунем дар ин мухолифо бо одамотон ворид карди ку анамо дар ин доиш биям специалистҳо роҳӣ кардаги вақтишда сиёмкаҳо ҳай гап задани шоҳрух рустам озода биё обрӯи моро нарезон гуфтам қати ҳамаш ҳастай анамун чиз оё фақат дасти спецслужба бай амният мақомотҳои амниятии давлатҳои абарқудрат бай не вай чиз даст террористҳо беман вақте ки рустама таъин кардем шумо ставка кардагем мефаҳмам ман вес мардуми хатлон ҳама каса пул пафтаги вазиро намедонам кабиро ки лижги имомали любой ҷое сакласават кунад ки ҳамун бишавад не
просто шуморо фиреб карданд, гирифтанд. Хат тупой беақл ки ҳастем, пулотона гирифтанд. Ман медонам ки шумо пул партофта будед, скин утса кардед, барои як каса овардан шумо скин утса мекунед. Лекин фиреб хӯрден ана меҷада. Ана ким, ана ҳамун чиз дасти террористҳо биёмад. Пага ура президент мемонад. Намедонам Рустам скажет, например, из террористы Рустаму скажет, что Рустам, вот твой видео, что ты разговариваешь с Гульмурод Халимов. Рустам скажет, что? Он уже президент, вот вы назначили, Таджикистан, народ, не знаю, вот эти политики, которые его поддерживают, власть его отца поддерживает. Вот вы назначили этого человека, который имеет связь с игильцами. Он был воспитанником Гульмурод Халимова. Вот, а теперь вот это видео находится и в спецслужбах государства великих держав, и у террористов ИГИЛ. Завтра он станет президентом. Это угроза для безопасности всех лидеров стран, великих держав. Весь дунья лидеров шайку шупава мера. Мефаме ухе салом каранда. Ауда даркорне мақомотои амниятои давлатои абарқудратба. И чиз. Ягон каси ранги шумо да даркорне безопасность главнику эмомалии нигоҳ мекунем ку безопасность. Анамудам ҳами хел аст. Бояд ира тасдиқ кард. Правильно. Фаҳмидем? Барои ҳамин ман шумода гуфтам, ҳамун видеое ки мондум асосан коргарои мансабдоро дигарода ӯ хитоида барои ана ҳамун видеое овардан рафтӣ мемонад, ҳамун куш мекунад, ӯро шаҳрда намемонад, ҳамун схемаша куш мекунад, ӯ баъд камера худаш уже анализ мекунад. Одама дилиша заданша устанавид мекунад. Баъд вақте ки ягон шубҳа онам гаишников пул мегирад, намедонам ягон ту бо ягон кор мекунӣ, ягон ту бо ягон кас ки гап задан чор тарафа нигоҳ мекунӣ, хеле шубҳанок дилит задеста ва ту хоҳӣ нахоҳӣ дилит ҳамахе мезанад. Фаҳмидӣ? барои ҳанам қаман информатсиону партизански движение тайёр карда будем ки одамоя ҳамаша медонистем ки то кадом дараҷае мегзарад. Фаҳмидем? Чтобы одам вақте ки мекунад информатсиони партизански движение ва уже спокойно меша, як бор ду бор короша мекунад, мисол записоша мепартод, худаш донад худованд. Ман гуфтагӣ анализ кун, муайян кун, таҳлил кун, худат дони худо амал кун ба воситаи ки он чизе ки худат медонӣ. Гир номи Рустам қатъан хеле кун. Ӯ установид мекунад видео шумора, ӯра шаҳри бехатар дар футесам наметад шумода. Анамун чизи нишон медодагӣ, бинед, анамун записа куругли нишон медад. Фаҳмидем? Ҳамҷа дидеста ямура, фаҳмондеста медад. Анамура ки дид, менами вазират, намедонам, Якимов, любой генерал полком, любой куча даи, модерни мошину даи нишон метад. Сирх ки дар гирифт, тара обратат мекунад. Тотальный контроль мегадена номиша. Фаҳмидем? Терроризировать то мекунад. Фаҳмидем? Шумо шӯхӣ нафаҳмонира. хитон бинен анаму записа, ман мондум сари ҳамин видеода. Мебинен, фаҳмидем? Куҷо рафт, куҷоя дид омад. Вай ба анамун чиз барафт. Ӯ пеши Цинпин мерафтани буд, мо переоградид кардем. Ман огоҳ мекунам. Вес давлатҳои дунё ки ҳамин мерад будак. Огоҳ мекунам ки террористай роҳӣ мекунем, одамоша мешиносем. қабул накард, анамура дида омад. Ки яке вақти наздик шавад, алиш кардан, ҳамора мемонад, кадом буд. Акил шумо гуфтестам, шумо хоҳем, нахоҳем, вазири, ҳамата ман ҳурмат мекунам, кор кардаги баъзе инсонҳо қатъан, мухолифое ки даже маълумот метем. шумо дар кор не, падаротона нест кард, баъзета модарта нест кард, намедонам хоҳарда, авлодота нест кард, тирам нест мекунад. Дар кор нестӣ. Ман тира мегӯям. Анамун системае ки ҷанги шаҳрвандӣ буд, ҷанги шаҳрвандӣ ярохкатӣ буд. Правильно? Фронти халқие ҷамъ кардан, например,
аз бачаҳои мисол манотиқи чӣ гӯем хатлон фронти халқӣ асосан ташкилкунандаш Сафарали Кенҷаев буд, бачаҳои Ҳисору Варзо буд, ино просто гирифтанд. Ино гирифт мисол ҳамона Ҷиҳонхон Ризоев ташкил карда буд, начальник УВД-и хатлон буд одам. ҳамуно баъд сангагура кишт. ана ҳамо одамоя овардан дига манотиқа киштанд. ҳамоноя фарзандаш, набераш ё ҷиянаш, ҳамо одамоя бо ҳамаш кишта парсаги баъд бисёр шад, ё зиндон да ё намедонам ҳама хели ҳамоноя фарзандаш бо ҳаминда хизмат кардааст, бо дига минтақая ба воситаи дасти бачаҳои хатлон, намедонам Кӯлоб, барои ман Кӯлоб, вилояти Кӯлоб, фаҳмидем? ана ҳамон қати шикор дорад. ҳамоноя нест кард, шумонам нест мекунад. шумо шоҳидем, дар кор нестем шумо. ман шуморо мегӯям. ягон ту дар кор нестӣ. рав намедонам чӣ любой минтақа ҳамин оила ба хизмат мекунӣ. ман тара мегӯям ки ягон ту дар кор нестӣ. намедонам духтар табар, зан табар, бахшиш, любой чиз табар бите, дар кор нестӣ. ҷон табар бите, намедонам хун кала табур, хунут бурояд, не, дар кор нестӣ. тамом. ту бояд чиза дунӣ ҳар як кадом. барои ҳамин ай мардум ман хоҳиш мекунам ки бояд мардум уже ҳушёр шавед. фаҳмидем? ҳамон ҷанге ки буд гражданин ҷанги информатсиониш рафтеста. ино 30 солда анализ карда биромад ки норозиҳо ҳаста, ё хурдестан, ҳама вазифаҳо дасти худ шонда. мунора дута одама ҳарди суғдиаи маҳалгароида виноват кард. он маҳалгароида виноват мекунад амон Юсуф Раҳмон. ту як бор бин муовини дайгиҷоай, ай ҳамшаҳри худтай. намедонам прокурор генерали худти. бо муовинит ай ҳамшаҳритай. амон прокуроро ҳамаш ҳамшаҳритай. ҳама ҷо 55 шаҳру ноҳия. ту маҳалгароӣ накардисти. худит як бор бин. мардуми мо анамин чиза намега. то ҳозир намега ки мо ҳоли ӯ дараҷада набуромадем. ки мухолифо любой кас ҳамин гапа намега. чӣ ба намега? чӣ ба намегӯем ки вазиро ҳама як ҷо. ин ҳамин ахириш ҳаминда омад ки шуморо мо дигарора кушт, ака худтон мекушад. анаки набади худтон омадеста. дигарора шумо куштен, қатл карден, зиндон карден, лӯгой кор карден. анамон мардуми хатлон вазиру пазириш мо барои пулда банд шиден. зато лиҷби имрӯз кор кунам, як соли дига кор кунам, пул кор кардестам, зиндагим хуб буфта. анаки навбати шумо омадеста. фаҳмидем? ба шуморо шикор мекунанд. но шуморо тоҷико намекушад. шумода специалист меёради. наёмник мебад медрорад, ба шуморо мезанад. ҳамон вазири то анамон калонта, намедонам аварӣ меши, як тит мемирӣ, намедонам ягонта касал меши мемирӣ. инам хе кишта мегирад. бачаҳотон ҳам мекушад, бачаҳотон ҳам дар кор не. бачаҳотон бояд айку ранги дигарои шумо чӣ хе карден, хонаша вайрон карден, проблемада мемонад ку анам хеле мекарда мепартуд ки проблемашда монда меравад. фаҳмидед бачаҳотон? намоз кор кардест айку вазифа дорад. ну бачаҳотон ҳам хеле мекунад. ман шуморо мегӯям. ягона Тоҷикистон бояд тасдиқ кард ира. бояд шишт ҳамон одамои калонтар ҳаст, намедонам ҳамон минтақаҳо шишт хулоса буроритон. худотон кати хулоса бурорем ки бугӯем худтонда ки вот анамин гӯдак ба мо ставка кардем. да фарзанда шавад оромона ягон хебо кор карда гардем. но шумо ҳама хе идеология доред. но вай ихе идеология надорад. сиёсат ҳама вақт қурбонӣ мехоҳад. фаҳмидем? власт структураш ҳама хе давлатҳои пасашӯравӣ ба давлатҳои тарафода не, давлатҳои дига ба хеле қурбонӣ намехоҳад. дискуссия мехоҳад дига давлатҳо. дискуссия суҳбат мекунад, ҳал мекунад. ино дараҷаи суҳбат ба расидагӣ нест. 30 сол биамали барои ҳамон чӣ кор мекунад? шикор мекунад. шикор чӣ хел мешавад? шуморо истифода бурд бар зидди дигаро. шуморо пага чизе шавад, ё гирезад, ё мардум хезиш шавад, мардум хезад, переворот шавад, чапа шавад. уда шоҳид зачем ҳуқуқи инсони шумо вайрон кардагӣ?
شما فقط دیگه در الله دفته بود شاهد میشین. امام علی من سپارش داد، نمیدونم رستم من سپارش داد، من کشتم، نمیدونم قتل کردم، نه ترا نمیتون تو سیون کاتگورا موندگی رستم یه روی کردی پیشکی یکی همون داوتور رو بگرد، نمیدونم یکون حمایه نتریفته. برای همون شما دا باید پدراتون درس باید بشود، پدراتون درس، پدراتون گرفت استفاده بود بر ضد دیگه مناطق کشت، خواهر و مادراتون ایکو نمیدونم همش جزیر کرد پرتاف با امام علی به خدمت میکنیم. نه شما باید اونجا کلاتون کار کنیم. برای چی همین یک روزتون خدمت میکنیم؟ روزی که پاگه все таки میکشه کتره. این روز نابتی او پاگه نابتی تو. من گفتم کامره اوارد که اون ویدیوی من سرش مونن بینی کامره اوارده که میبیندو دولت‌های اینمی دولت‌ها به های میره شما دا نشان نمیتن. من دیدگی هستم همینطوری اینمی دولت‌ها دا метро ошда определённый ки нишон метад градуси заниши дила. Барои ҳамон мисол сразу мебиёд ки милиса давлатҳои Аврупо, Амрико, Хитой, бисёр давлатҳои тараққикарда, Швейтсария ман дида будам, бисёр давлатҳоро дида будам. Ман чишмон қати дидагӣ будам ҳамон чиза. Чӣ хело сразу омада проверка мекунам. Барои ҳамон ана ҳамон чиз нишон метад, сурх нишон метад вақте ки дили тез мезанад сурхиш калон мешад. Вай мегирад ҳамата ина мисол перекритида истоди милисаҳо ҳама перекрития намедонам любой чида истодагӣ монда шидагӣ армия намедонам любой амнията любой чи намеоза ипит ҳама 24 соат казарма дай. Шумо дашном намекунем монда мешен ку маошотон намерасад дига чи ман худам кор кардагӣ. Ана ман установид мекунам дилит мезанам установид мекунад тара убратат мекунам. Ман шуморо мегӯям ман ҳар чизе ки гуфтум шуда омадестай якним сол пеш гуфтестам ана мехем мекунам. Ман гуфта будам лаҳзаи гуворотон ташкил мекунад любой чи ташкил мекунад ки фикри шумо банд шавад любой чи ки мор ташкил кард ҳар чизе ки ташкил мекунад либи фикрата барад занакора мебурорад гуфта будам ина занакора мебурорад дуруға афғонода фасмада ӯ одамои хедшон ӯ занакора махел кишта мепартоянд мефурӯшанд таношона любой миллат да бархеда кишта мепартоянд тамом бо хедшон заказ мекунанд бо ҳамон дига миллата мегӯянд ки букиш парто ҳам занакои бероҳагардан насиҳати ман ҳамин ки не ба умеди чӣ нашавем. Ман шуморо гуфтаистам барои як одам мара гуфт ки ҳамин озод шудани тоҷик сета занҷир дорад. Як занҷир дастдаи инамин даста нарушник гӯем занҷир эмомалӣ задагӣ ашейник дорӣ бо ашейника урусо эрониҳо инамин бо хоҷаинош ки аврупо дигаро задагӣ ки моддаи сенза мегирад бо подда дорӣ бо дигарош задагӣ вақте ки ҳамаша мекунӣ баъд озод мешӣ яъне ман ҳамаша кандагӣ махмон нестам. برای همین من شما را میگم فهمیدین اروپا دا اومده که بعضی بسیار مخالفا که من آزاد نه و آزاد نیست ولی اشینیک دارد ولی ایرانی های نمیدونم این دولت های روس های دیگر رو با کنترلش میکنه با پشت همه یک تا دیگر با دیگه جای دیگر بستگی هایشون همه همه را کندن در کار برای آزاد شدن برای آزاد شدن خیلی من солдат будам шояд ҳаёти солдатӣ гузаштагӣ бисёр тоқат кардам ҳама чида тоқат каратонӣ пожалуйста но танҳо ягона таҳлил кара буромада притяжени зиндагида ҳама чира гум кардам гуфтестам ку например эмомалӣ киштани буд намедонам тармакани буд эсесукарни буд киштани буд ҷонда қасд кард буромаду ин тарафаш мебиёй бо дигар чиза мегирад хоната мегирад дар ойлтабай ҳама корро мекунад ёша даритт мекунад прессет мекунад пресс искусственный чтобы ту гӯш кунӣ аммо шин бугуд шинӣ хез бугуд бихезӣ вақте ки ту гӯш намекунӣ ту танҳо мардум мегӯӣ гап мезанӣ он вақт ба
бо дигарош меанам хе задан мегӯям. бовар кунед, касе ки хати ман суҳбат мекунад медонад озод шуданаш дар Тоҷикистон аҳамин раванд а дипломатично озод шудани роҳ. дипломатично роҳи озод шудан мардума ман шуморо гуфтестам. Рустам шогирди Гулмурод терроризировать дорад ҳаммата хурду калоната мансабдорта намедонам муҳоҷирта мухолифта ҳаммата намедонам фарҳангата намедонам ҳаммата ҳамун терроризировать дорад бизнесмента любойта. анакун шумо ҳар касе ки ба ақл ҳастӣ ҳама медонӣ ки терроризм чи. Рустам Гулмурод кати алоқа дошт вақти рафт бирафт Гулмурод ман кор кард бурдагӣ дига давлатҳо ана ҳамуна қапидагӣ видеоҳош ҳай ҳамун давлатҳо биям спецслужбаҳош даруни анамун гурӯҳҳо ба ҳай ланге ки Тоҷикистон одамоша роӣ мекунад даруни мухолиф ва ӯ роӣ накарда буданд. анамун видео ҳай акн ҳамун видео дасти террористҳо биёнад. шумо Рустама мемонед. вот думай вот мисол ҳамуна монди чӣ меша инами рӯзноманигор ҳама ба ман мегӯ ба чӣ мегӯӣ ҳамун вақта шумо нагуфта будем мо гуфта будем мегӯӣ не ту ҳар роз бояд бугӯӣ буд мегӯ ҳамата любой мансабдорта любойта ҳар рӯз мегӯд ки бояд ҳар рӯз мегуфти ту фаҳмиде. вақте ки ӯ президент шуд баъд ӯ да якта видео роӣ мекунад намедонам террористо мегӯяд ки ин видео диди мо тора шарманда мекунем ки ҳамхеле гап задагӣ ин ҳамхел президенти вомехӯри президенти Америка вомехӯри президенти намедонам Аврупо президенти Россия қати вомехӯри президенти намедонам Туркия ки вомехӯри президенти иҷа қати вомехӯри президенти ҳамаро ҳамхеле кун. ба чӣ кор мекунед шумо? савол вес мардуми тоҷик ба анамин савол мухолифое ки тарафдори Рустамам анамуно биям савол ба чӣ кор мекунед шумо? чӣ мегӯед? чӣ ҷавоб медиҳем? ҳар як сантиметри Тоҷикистона ришт мекунам. шояд сохтагӣ ҳамин чиза ки ҳамуна монад мардум баъд дурон зада ҳамаро ришт кунам. ба чӣ? иша ман якҷо медонам. ҳар хел тактика ранге ки шумо стратегия легенда придуман мекунед давлатҳоя бархудам легенда придуман мекунад он одамое ки асосан терроризм байналмилалӣ ки мубориза мебарад. ба чӣ кор мекунед шумо? баъд мегӯем ки мо виноват нестем. барои ҳамун ҳамаи мардум да ҳамуқа ки бояд ҳама дони ки падаротона истифода бурдин ҳамин санга ҳамин ҷанги шаҳрвандӣ ҳамун видеоро бинен ҳама боевикоро мешиносен аксар ҳамун ман ӯро боевикам намегӯм ӯ короче барои ҳамун ватаношон хеста як дига тоҷик шикана намегӯм ман чӣ рости гап ҳамуно например агиҷо будан ҳамунора бар зидди кӣ истифода бурдан. дуюм савол баъд тақдири ҳамуно чӣ шуд? анакун ҳозир фарзандои ҳамунои истифода бурдошанд набераша ҷиянаша ин ҳамун система. шумо донем ки амаку фарзанду боботу тага такиш тара намекишад мекишад. ман тара мегӯм инам вазиро роҳбарои калон бо уже навбат омадеста уже роҳбарои калон дара навбат омадеста ая алла ё касал мешен ё ягон чӣ мешен заҳртон метам майда майда рафтаам мегирем. шумоям тоҷик маам тоҷик ҳама тоҷик а и гудак терроризировать кардестаи мардум ҳамара ида фарқаш не лижби анамҷое бигирм мегад уже вайрон шудагия барои анамун терроризировать дорад вес мардуми Тоҷикистона терроризировать дорад вес мардуми тоҷика чӣ дохил да будагиша чӣ берун да будагиша а шумо ягон тут гап намезанед якта дух намекунӣ ки ҳамаи барномаҳо байку Рустама гап зан атака чӣ хеле мешавад
نمی رستم گابزان اتاکش کرد اینم حوز سری برنامه دم دا خاکر که اتاک کرد نمی سر کدام کی چند جای شخصی همون سرش بینی نگه برای چی میدونی رستم گاب نمیزند یگان کس انامون اوینده تون اینم خیلی میشه من شما رو میگم اوینده شما میمونین اورا و اون میره یگان پرزیدنت دولتو با безопасности پرزیدنتوی دولتوی абарқудрат якум میسته Рустам связан с терроризмом. Кого вы назначите, понимаете? Мефамеш. Он шогирди Гулмуроду. Ученик Гулмуроду. Халимова, международного террориста. Командира ИГИЛ. А безопасность других государств выше стоит. А завтра он станет президентом и идет навстречу. На переговоры. Не знаю, в любом стране мира. Идет на переговоры. И что будет? Если ему закажет, у него видео есть же у них. Он же говорил с Гулмуроду после его ухода в Сирию. Компромат и у государств великих держав, у спецслужб великих держав, и у них есть, у террористов. Два компромата. И вот использует его против вот этого Рустама. Скажет, что вот ты президент, видишь твое видео, вот твое видео. Вот задача. Вот иди к этим президентам навстречу, вот так сделай. Тоджика медонен чико мекунад? Нестон мекунад. Ман шуморо гуфтагӣ будам. Шояд ки тақдири худованд ҳамихел ки 100 сол пеш мо давлат сохтем, анакун 100 сол шуд ку бояд нест шавем. ҳамихел да, ман ҳамихел фаҳмидастам. 1924 ташкил шуда бошем, 2024 до 2030 нест мешем. Тамом, бедавлат мешем. Агар анамун шавад, ман шуморо мегӯям. برای اون که هر یک قدم شما باید این چیزا دونید. فهمیدین؟ شما را استفاده بود مردمی ولایت کولوب میگم، من خوتالون نمیگم، خوتالون نیست، بختر بود، بختریان و کولوب شده. مردمی کولوب میگم که شما را استفاده بود پدراتون، مادراتون، خواهراتون، باید همیشه کشته پرتاف. با خودتون استفاده بردیستن، با شما را میکشن. شما را برای ضد ما استفاده بردیستن. نه ما میفهمیم که شما مثال همونجا боли мени шароити хубтар дорен, зиндаги кадестен дохил да у берун да определённый лигот дорен. И немикрик лиготтон додаги. И немикрик. Бисёр неқане, и немикрик. Анамон лиготом ҳаст гаштест, не ки у лигототон аку шуморо нест мекунад. Шумо шоҳидин. Падари шуморо истифода бурд ҳамин ҷангода, шоҳид шуд, кишт падараш. شمور انامین جنگ اطلاعاتی دا استفاده بردیسته شمور میکشه اساسا گفتستان کو او چی ردی کی آمدگی اساسا گفتستان کو همین حتی هم پروکورور گنرالی همین وقتی که جنگای شهروندی سر شد هوایدالله فتنی پروکورور گنرالی بود اشتی همون هم کشتن اول حافظو را کشتن مقدس نبی و دیگه این امروز رادیو آزادی هم رانندگی بینید سالهای 87 88 89 اول حافظا رو کشتن زمینی که آدم میکشی میترسن بهرام غفوری کشتن اونو دمیر عالم و اولی کردن دیگران نمرد او را کشتن دیگر او را کشتن چند تا را کشتن همیت دو دستین همون تاکتیکا اما اونجا را بگیرین اینجا را بگیرین پروستا کمتر متدوشون دیگه شدگی پیش درساتون автомат بود روز درسشون نه خیلی چیزا همان میدروی لایک میمونی تقسیم کن ویدیوی دیگرو دونر برای نمردنش روی کن نمیدونم برای من نه تقسیم کنین ویدیوی لایک مونین نترس یکون تا فهمیدی کلمه فریدوم معامله اکستریمیستی حتی اینم حرکتی من اکو حرکتی سیاسی مردمی دموکراتی اما تا معامله اکستریمیستی تروریستی اعلام کردن نمیتونه فهمیدین؟ برای اینکه کلمه فریدوم فریدوم آدمایی که تمامی چیز ساختگی دموکراتیت گسودارستا کلمه پرزیدنت همون آدمایی هست دیگه یگان کس نمیخواهد که شاگردی رستم خودش سیاه کنه من بعدش ندارم یگان کس او خودش سیاه کنه فرزندای من شاید اون مرد سیاست کتیبان شد فرزندش وقت نیافت تربیت ده من نمیدونم میشه
уш корои ӯ пропускат кардан ҳамон одама хонашда кор кард наздик шуд даромад дад бирафт бо ё алоқа биромад ёро ҳамаша қапидагиам ман не дига давлатҳо қапидагиам барои ҳамо ҳамата шикор мекунанд аммо мухолифое ки шумо кор мекунед шумо ҳамон гуфтестам ки фронти халқида уҷада автомат гирифта амакотон падаротон ҷанг кард шумо иҷада ҳозир ҳамон чӣ гирифтагиен кнопка гирифтагӣ кнопка додагиам кнопка кати кор мекунен намедонам баъзе муҳоҷирое дар нашта кор мекунем бизнесмено определённи блогеро кнопка додагӣ шумода кнопка кати кор кадестен анамон кнопка тайку худат бар сари худат бо нест мекунад ман не ҳамон одаме ки тара истифода мебарад ана ҳамон тара нест мекунад ман не ман гуфтагӣ будам шумо ҳам бугу кори худ такун букушоен дига хе канало ман гуфтам тикток да фейсбук да анамон записоша бигирен ҳар як забон кати ҳай ман чи партифтагиам ҷода чанд забон кати анамона гирен роӣ кунем партоен дигарода равад дигаро бинад фаҳмидестен барои он ки шумо бояд ин чизҳоро донед Freedom Mention Tajikistan нависен Freedom Mention Daleri Emomali нависен комментария нависен Freedom ягон чи нанавис Freedom Mention калими экстремист не дашном накун Freedom Mention Daleri Emomali Freedom Mention намедонам Иззат Амон Freedom Mention дига кас анам хеле комментария нависен дига зачем основа озод шудан от тирания от репрессия от геноцид от терроризм ми Рустами Эмомалӣ озод шудан накор барои озод шудан чӣ кор кардан накор медонӣ ҳамин саҳар хез ҳамин записи ман ба даро анамо англисша чанд давлати анамо Франсияда гашта бошӣ франсузиша мепартомад франсузиша гир Франсия бошӣ Франсияи новости каналош бупартом медонӣ Франсия Германиядаи нахвишти навис мебурод олмониша партом Амрикодаи невс навис мебурод World Nefs навис World Bank навис вес банкҳои ҷаҳон барои кун фаҳмидӣ санксияам гирифтан дар кор полни ахват кардан дар корида анамон чиз кати мекунӣ дига чӣ кати не ҳама бояд роӣ кунад нами 107 кас боша дигар инамин мебурои айминҷа мебурои як кор кун ман барои худам не барои озод шуданато ман озодам ҳама медонанд ман гуҷово кор мекунам киё ки алоқа дорам ман дар кор озод шудан мехоҳӣ анамуна гир будро онамун фейсбук дому чишайку ҷои чи телеграм хеле чи роӣ мекунӣ ку сабшени роӣ мекунӣ фейсбукда ҷои хеле знаки хеле дора ҳамде анамунда медроем ҳозир ман мегӯм номуша мессенҷер дорад фаҳмидем мессенҷери фейсбука меҷиқем анамуҷода мебурояд World News менависем ҳама ҷода мебурояд роӣ мекунем фаҳмидӣ як қиёмат канал например Россияда боши новости менависи як қиёмат O'zbekiston боши o'zbeki навис як қиёмат хабар мебурад намедонам любой давлат боша ҳамон забон кати навис мебурад туркиша май Туркия будагӣ туркиша роӣ кун Арабистон будагида арабиша оли мо мепартоем ҳамаша мепартоем роӣ кун анамона ҳар рӯз хез 5 минут вақта мегирад тамошо накун ягон чи ҳамонро будро ҳамона роӣ кун мехоҳӣ биравад Рустам киштестай қатлтон кадестай пулотона гирифтестай ғораттон кадестай истифодатон бурдестай тоҷики ҷанг мондестай минтақа ба ҷанг мондестай занакҳои истифода бурдестай шитоби номуси тоҷика резонат любой кор кадестай унам бачаам шумо мегӯем ки Рустам насофт ӯ пул метад спецслужбои унамун урусода намедонам 100,000 метр ягон тоҷикам хеле кун ба дили гурдош мебурад бо санавид мекунем бо мекишем любой кортон мекунад занакотона голи мекунад мебурад оли бо баъзи занакот фаҳмидем ба чӣ кор мекунем бикунен анамин кора бикун ҳар рӯз анаму забони дига забон қати будагиша роӣ кун кадом давлат ки бошӣ давлате ки любой давлат англисе медонад англисша роӣ кун давлате ки Русия медонад русиша роӣ кун русиша давлате ки намедонам узбек забон туркиша роӣ кун давлате ки намедонам хитойда бошӣ хитоиша роӣ кун анамуна роӣ кун ту анамин тактика ягон чи немада лайк намедонам лайк монтон да
лайкатам ягон кас установить намекунад, ягон чита ягон каса установить намекунад. Ман дид сол шун намеҷа чӣ мекунам, ку ягон одама қапидам ки иззат ки ман гап задам, намедонам. Ман одама намебурорум якумашин ки иҷада. Нишон наметад одам ягон вақтша. Да, хича нишон надода гап занад мумкин. Но худша нишон додам мумкин не. Ман немегум. Касе бошад набошад. Да, мухолифе ки ҳаст, роздай, например, одамои чи мумкин, а дигарода мумкин нест. ин чизоя бояд савол натием шумо. тоҷики ҷанг монда. У тарафта авангардистодаст, ин тарафта например бачаҳои бисёр ягон баҳс дуруға ҷанг. У ажиотаж медозам, ажиотаж. Чтобы ту завқманд шавӣ, ҳеҷ гап рафтистед. Фаҳмидӣ? Ман тара мегӯям, самый безопасный канал, самый безопасный мухолиф, ҳар чизе ки мегӯем манем. Ман ира гарантия метавонам. Любой ҷода. Барои чӣ медонӣ? Барои он ки ҳамун оонам айку девона нест. Ман 5 сол вақте ки ҳаминҷа будам, бисёр одамо мухолифу сиё мекарданд. Одамои ҳама хичон шитоби подстава кунанд, дига минтақая депорт кунанд, ҳам хеле корҳое мекарданд. ҳар намуд роҳҳо кате мекарданд. вақте ки ман як ҷо рафта будам, ҳамун 6 та будам, мақомотҳои амниятҳои бисёр давлатҳо ки ман гуфтам ҳамин проверка ки ман 4 сол шуд, 5 сол шуд ҳаминҷада пул рӯи карагием ягон бор гуфтам. Якум чизе ки ман гуфтам ҳамин буд. Якта фактиё через вестерион, через любой инсоно дода роҳӣ мекунед дар ҷаҳ. Ино медонам ҳамаша. Рости гапа мегӯям. Ҳамаша контрол дорад. Пул короче контрол мешавад. даже даста бошад ва установить карда мешавад. Определенный чиз дорад. Ам пула даже конверта роид кун, ама олмонда будеги бин конверта гир почта спор обратно роид мекунад. Барон ки лазер мебинад. Анам пул даст дам боша, киса дам боша, дикас бидем лазер мебинад. Зих нашам. Ама роид карген набудам. Ам фикр ки бин ина 5 солда. Ягон касама роид карген. Ам хедид не. Ама одамой ки нависаги ам ора бин. Ора дид ки амаш роид карген. Ки мухолиф там. Тыгуф. Тамом гуфтам. Всё. Инам кагаб мезанам. То ҳозирам кагаб мезанам. Настоящий оппозиционер ягон вақт ман шуморо мегӯям душманаш ва пул вай давлат полни дасти буда. Банкам орд хариям, руғанам харад намедонам, очатам намедонам, орд харад, гандум харад, любой чи харид. Ҳамаш дасти ҳамун ба. Ту пул меди. Ӯ кор кадестай. Ӯ ҳамун вазифаи Эмомалӣ то ҳамун рӯза ҳаст ки то ҳамун рӯзе ки шумо пул метиҳед. ҳамон рӯзе ки инамин рӯз агар пул натиҳед, ман гуфтаги 2 сол пеш зап сомлаҳай. И гапи ман. Даже мухолифот ҳоли ман набудам ки чанд мухолифта Салмондам пешниҳод карда будам. Намедонам чанд Маҳмад Иқбол ман чанд каса пешниҳод карда будам ки навид менавистим он вақт. Гуфтам ки анамонро бугӯ ки пул роӣ накунад. Ман гуфтагиам. ҳоли солҳои 2019-20 даже. бовар мекунед? Гуфта будам навистаги дорум ки ман факт ҳамёра ман гуфта будам огоҳ карда будам ки бугӯем пул роӣ накунад. Ту пул роӣ накун инамин рӯз ку амин рӯз пул роӣ накун гишна мемонад отадай баҳрат мебурояд любой кор мекунад ку анамин Эмомалӣ шикасташ анамуай. баъд анаи записҳое ки чанд забон катиҳай ку анамуна мегирӣ мехезӣ саҳар ана ҳамун записа мегирӣ дигароба роӣ мекунӣ. ина мисол англиша мегирӣ ҳамун мессенҷер хати 133 каси мессенҷерда медроӣ world news менависӣ world news англисиш як ёман мебурад роӣ мекунӣ. ҳамин мессенҷер хати силка роӣ мекунӣ. русиша новости менависӣ як ёман мебурад. туркиша хабарлар менависӣ хабарлар як ёман мебурад роӣ мекунӣ. фаҳмидед? олмониша нахлиштиш менависӣ мебурад як ёман мерад ҳама ҷо. онай ку United Nations менависӣ мебурад ямаи вес дунёро будеги он мебурад ҳамаш бемерад як кас не. BBC менависӣ ку тамоми дунёро BBC мебурад. CNN нависӣ ку CNN вес дунё мебурад англиша буд. ана мехеку ана ин аст озодӣ. дига хе озодӣ нест. дига ҳамаш ино чӣ ба дига забон ки намекунад. ино сохтагӣ. озод шудан мехоҳӣ ҳамин ман ба ягон чи дар кор нефтагиам ман шумо дар фаҳмидед. ман барои Тоҷикистон нест нашиданаш баромадагим.
майдон. бовар кунед. ман шуморо гуфтам инам 133 кас боши, мансабдоратам боши, коргари мақомотам гӯш кардаеса боши, запис ҳамин сарашда будро бин Рустам чира рафта дид. видеое дид, ҳамин давлато ба ҳай барои амнияташ. фаҳмидӣ? ки дила заданашон сурх зангор кабуд. фаҳмидӣ? и аламуна оварда мемонад, ам чӣ пиша сомон омада Германия хонда бурад. фаҳмидӣ? 6 моҳ 7 моҳ. фаҳмидӣ? соли 2022 ӯ рафт хонашта мондагӣ. фаҳмидӣ? экранои аз хонаш мебинад. ҳамата вазирата асосан одамои калона шуморо убрат карнашда. анам хе убрат мекунад. вақте ки шумо якдигари ягон гап мезанӣ, фишфиш мекунӣ, намедонам фишфиш гуфти гапҳо ягон гап задӣ, дилит ки сахт зад, ном ё кӯчаи истодагии авлодош гузаштеста, сета ки шумо якдигаритон мекунед, охи мебиёяд дилит да ягон чи, дилит ки зад дӯстан мекунад, убрат мекунад. тамом. дар кор не. ино да даже ту бояд айкунам хеле бошид, ғулом бошид, калатхам бошад ғулом. دیگه کالتا نباید آنم خیلی چیز میخواد. ویس مردم تروریزی رو داره دوستان. همه تمیکشه. شما правильно оценивать کنین سیتواسیه. من میفهمم مردم خطلون کولو همه ставка کرد همین باکی همین بچه شود خوبتر. نه شما آنامینجا شفاهمه. آدمی که مقامات دهستی وقتی که نسبت یک کس کامپرامات داری همه آدم تو با کار میکنه. همین компромат Рустама компроматаш гулмурод ки гапзанаи баъди Сурия рафтан, ҳам Амрико, ҳам Олмон, ҳам Аврупо, ҳам Урусо, там Арабистон, Дубай, тамоми давлатои абаркуратбай, Хитой, ҳама ҷо бай. Анакон ана ҳамон компромат дар ин террористо бемон. Фақат шумо президент мондед, ҳало записа роӣ мекунед, ира истифода мебара, ягон киса ягон кор мекунад. Ин мекунад. И падараш не, ӯ падараш то нест. Намедонам, як качество дошт падараш. من реально оценивать میکنم این ماجرا. فهمیدین؟ برای اون که او کچسو داشت من نمیگم. فهمیدین؟ این ندارد. ایره که استفاده بردن، ایده نشان دادن، این لوبای کارا میکنن. و نیست کرده میپرتون تاجیکستان. پول نی. من گفتم 1924 اگر تاجیکستان دولت شده باشد، شاید تا 2030 نیستش کنم. ممکن همین پروژه داشته باشم که همون میمون همین ها میگویم همین میمونه با کاروچی هم خیلی کارایی میکنه بعد بدرویم میزنیم رشدش میکنیم چیکار میکنیم نیست چی واسه من داره شما تصور شما اکثریت با عقلی کو ایمام دوما کو بعد این همین چیز انا همین چیز باید هر یک انسان خوشرو فکر کنی خوشرو تحلیل کنی терроризировать дорад мардама. Ай соли 2012 Эмомали накиштеста, қатл накадеста, уже ида додагия. Ида гуфтагия ки тукун. И кадеста, киштеста, зиндон кадеста, қатл кадеста, ҳама кора нами Рустам кадеста. Ҳама кора Рустам кадеста. Ягон кас не дига. Пушти ҳама кора Рустам меистад. Ҳамун якта запис буд, ман ҳаминҷода бошад агар ман шумо да мемонам ҳамун як паём шуда даже ҳамин мега ҳамун паём шуда. Ман оли як идафа барнома кардам шумо да таҳлил кардам метавонам. ду столай, ду комбинатсия сохтагиам, ду комбинатсия дуруға якдигариш кам. Бозор медарои ду кас ҳамин мошина, бозор медарои чӣ хелай? Ман шумо да фаҳмонам. Бозор медарои як молай далол мераду дуруға ман мерам 100 сум, 200 сум, 300 сум мегӯям ту ҳамна хардани 300 сум намехари. Агар не ман намехарам. ажиотаж медодам. Ажиотаж. فهمیدین؟ همین چیزا رو نه. فهمیدین؟ اینجا آدمای بیگانه هایکو آدمای بیگانه کم برآمد میکنن. آدمایی که مخالفایی که بیگانه هستن من دیدگی هستم برادرها کو کم برآمد میکنن. برای اینکه نمیتونن میدن. آدمای نو، آدمایی که действительно میخواهند что-то новое. Сейчас ози буромадестан, як-та нимта сар додестан уже. Ман ҳурмат мекунам мухолифоям ки бояд гузашт, хеле пардаҳояш шикаст, бояд занҷирояш шикаст, бояд озодия дод мардумга. Ман шуморо гуфтам,
توماس جеферсон намуфтаги, ابراهام لینکلن намуфтаги. اون انسانی که دیگران با آزادی نمیدهد او خودش آزاد نیست. تاجیکیش همه خمیشه. برای همون امامالی خودش که آزاد نیست зависимый روسو اوورد دیگر آدمو خواه اوورد همون وقت به همه خیلی آدم در کار بود اوورد مایلی فهمیدین؟ او آزاد خودش که آزاد نیست دیگران با آزادی نمیدهد. آدم آزاد تنها آزادی داده میتوند. آزادی به رسیدن من گفتم یکون اینم این دست ده زنجیر امام علی رحمان زدگی شاید به گردن با آهنین زنجیر زدگی ایرانی ها روس و اروپا و دیگرهایی که تاجیکستان که داد و گریف میکنن تا دم زدگی با دیگرش نه وقتی که ایره شکستن ده هر روز تو باید هر روز پرابلم هم میکنن هر روز نو تو уже سوره منیم من شما دا میگم من 6 سال حیاتم دا همون دسته شناس من آلمانی من همون دا میگفتم می اومد یکون جوره میگد واقعا هایتی خیلی پرابلم خیلی بریف که کنه میفتم من میگفتم که چی به امروز چطور امروز پرابلم نشده است میگفتم میفهمید من هم خیلی عادت کرده بودم پرابلم همیون میساختگی ده هر روز نمی برومدم در جاولی هیچ که نمیشنم من شما را میگم من چی گذشتگیم اما نمیخوام که شما همین گذارین همونجا شیشتگی ها فکر نکن که اینجا ده نمیدونم زنی دویم عروس ترایی کردی جیان ترایی کردی دکومین کرد نه یا میدوند که تو همون پول رایی کردی یا میدوند که یا پرست سپیسیال موشه خانه‌شان ده اجازه میتونی بیا من اما شرایط چی میکنم او شرایط دارد تو خونه دونان دخمین او پول رایی میکنی پولای دوزیتا نه میگیراند تمام فهمیدی این چیزا را باید هر یک کدام دونی من همه حرمت میکنم من یکون کس بدی ندارم من همه خطی کار کردنیم من پروسم هم باید اصلاح شویم باید گذاریم یک رویه‌ای ابجکتیو نه تحلیل کردن بگذاریم دیگه نمیشود دیگه دنیای امروزه نمیگذارد که تو نورا بگوی که اینم پشتی من نمیدونم همه جایش تو آزادی نویسه که من نمیگم که اینجا ده امام علی رحمان نویسه برای اون که دیده است این مردم میفهمین شما برای انم قایکو فریدوم منشن تاجیکستان نویسین مردم ترسونچک شدگی ناموس نیست ناموسو گم شده برفتگی اوجه مردم تنها ما را من میگم تنها ما را یک تا چیز آزاد میکنه تنها پارتیزان اینفارماسیون پارتیزانسکای دیویژنی هر یک تا تلفن داری میخیزی پادپیساتی هم نکنی اینم ویدیو با میدارایی ویدیو با همون انگلیسی خارجی هر زبانش همون مسنجر به میدارایی نوستی منویسی یک قیمت پتیچکا دارد галочка نه خیلی کبود знак دارد анамун компания برای میکنی گوگل منویسی میبرو فیسبوک منویسی میبرو تیک توک منویسی میبرو یوتیوب منویسی میبرو любой چی نویس любой کلمه که داند نومن نویس یاندکس نمیدونم روسیه باشه любой چی نویس میبرو анамунو برای میکنی любой компания да مرسدس نویس میبرو کمپانی مرسدس میاد بانک نویس ویس بانکای دنیا میبرو درویک انگلیسیش همون دیگه زبان ما برای انامی همون کردیم هر روز آدمای ما روی میکنن شما او پرسماتری او را نبینید من شما رو گفتم اینم حوض سری برنامه داد زدم خاکی روش شخ کردن خیلی میزنن ده و یا پول دادگیان که کم نشون بده وقتی ساعت اومد میبینین که چه میخیزد بود تمام فهمیدین شما او دا اهمیت ندین این заблуждение بردن غلام به цифра نشون بدی цифра افتاده دیده میره اتاق و цифра هیچی نیست فهمیدین انام خیلی تاکتیکا دارن برای اینکه یا پول دارن پلاتید میکنن определенный хакер رو با хакер رو انامنا کم میکنن فهمیدین просмотрش برای انامیقا این چیزا با داده نشه просто روی کن میخوای آزاد شدن همونگی روی کن گپی من روی کن او گپی من اونجا منم نیستم دایی بسیارش انگلیسی های نمیسی های کدام دولت دا باشی همونش روی کن ما اولی فرانسوزیش هم میپرتویم فرانسا بودگی و فرانسوزیش روی کنین نمیدونم любой زبان خطی میپرتویم
фаҳмидем ҳамаш забон кати карагием асос рустам шогирди гулмурод гулмурод меҷнарон террорист агар хоҳитон ки мансабдоротон террориста сари қудрат бонда пага тоҷикистона нест кунитон ман шуморо мисол овардам давоми барномам давоми гап заданам ки накунем ба як азоб намедонам давлат тоҷикистон давлат сохт шояд садриддин айнӣ тоҷикистон кард бо ха баъди истиқлолито бо ха инами одамоям саҳмошон буд ман намегӯям ҳама тарафҳоям саҳмошон буд анакун ҳар як империя 100 сол давом мекунад ку шумо тариха хондагӣ ҳама тариха медонед донишмандӣ 100 сол ҳамин 105 110 сол анакун ҳамин империяе ки ҳамин тоҷикистон давлат шуд ана ҳамин ҳозир чӣ хеле мешад ина мемонад пага террористон мегӯяд ки ина видеото диди фалон президент ки мо мехринам хеле дастам хеле кан ягон сар кан ягон чӣ кун мега баи мекунад мерад амҷо вом мехӯрад намедонам ягон охранашда ворид мекунад ягон одамошон мекунад ҳамун кора баъд вес тоҷик ҷавоб метад қати заминтон ҷавоб метаҳем қати намедонам ҳамун мурдатон ҷавоб метаҳем қабристонотон ҷавоб метаҳем барои якта роҳбара тайёр кардан медонем чақад азоб мекашад як давлат анакун унаму рустам обрӯша резондан намемонанд ку шогирди гулмурода агар не шогирди гулмурода веси ниё медонанд анакун представед кунем ки давлатҳои абарқудрат чақа кор мекунанд барои якта кадрошон тайёр кунанд барои роҳбар чинондан нестид мекунад ҳамата ҳатти мухолифои ҳама хизмат мекарди ҳамаша наблюдат доранд ман шуморо мегӯям ҳамата наблюдат доранд ҳамата медонад ки ки гап мезанӣ чикор мекунад просто гап назидистанд вақт соат омад ҳар як чи вақташ қатида фаҳмидед а мардум да гуфтаниам ки шуморо ҳозир гуфтаистанд ки ин тараф биё кор у тараф биё кор ҳамин ман шумода аврупода ман кор карагиам ҳамин чизоро шумода ягон кас нишон наметада ҳамин ҳозир ман шумода нишон метам бовар накунед шуморо кашо фиреб кардистам фаҳмидед определённый чиз ҳай ина ин абрешнунг мегӯяд немисишта ина хе коғазай чанд сум мегирӣ чӣ хел налог меспорӣ ҳамаша абрешнунг иҷа и давлатҳо шумода русия не иҷа налогиш бисёрай пулити чӣ намемонад ту иҷада касра намекунӣ пул ҷамъ намекунӣ ман россия кор кардагӣ ман айчакӣ сар кардагӣ кора фаҳмидед намедонам стройковода кор кардагӣ не шумо фикр накунед меафтӣ лавушкада фаҳмидӣ фаҳмо и процедураи чӣ хеле кадестан медонед ман шуморо мегӯям например вақте ки озод шудан омода кор мо озод мефаҳмед ман ғулом шуданӣ нестам мардумам ҳам ғулом карданӣ нестам ман ҳаққа гап мезанам шумода фаҳмидем чиста правдаи гап мезанам ина например представед кунед шумо соли 89-90 бигиред 89-90-91 то пеш аз саршавии ҷангоро бигиред аввал россия зур гуфтан россия бурдан россияда ғулом кардан барои ки россия иҷа омаду одамошон ҳамон эмомалия таъин кардан эсёси кардан хай короче гирифтан ҳама чиз кашода истанд ғуломи урусо шудем анакун бо ҳамон метод и тараф меёранд ғуломи иё мешен бо уҷара одами худчона мемонад бо ғулом мешен трижди ғулом мешен неки бо фаҳмидем барои анами қайку чӣ мансаб дорад любой ман гуфтам айнами коғаза ман нишон додам абрешнунг бигӯен любой олмонбо кор мекард бигӯ ки абрешнунгата ман дарои кун чанд сум кор мекунӣ чанд сум ҳаст амҷада агар форадгар ман да бурӯе ман рои то мекунам чанд ка налог меспорам ҳеҷ пули намемонад фаҳмидӣ пули созу намемонад барои анами қайку ғуломӣ қати озод намешӣ то он рӯзе ки ту пул додастӣ барои мурдани худат пул додастӣ барои духтари худта оянда намедонам бероҳгар ё зан ё фарзанд намедонам анамунда пул додастӣ ту ҳамон рӯзе ки инамин қувватат тамом шуд пул кор кардан натонистӣ системаи ҳамахе карди ки на очата дар кор ҳамо очату отату авлод дар кор нестӣ
то ҳамон Эмомалӣ тамом барои анамун барои миллат сохтан давлат сохтан ман шуморо мегӯям асос анамин чизои оддӣ сар кард тоҷика барои власт бояд накушад барои вазифа намедонам накуш дастоини айку мардум ки вибор кунад анамуна таин қабул каранда кор тамом дастоини инсона барои анами қайку задан ту нестиба мебари инами Эмомалӣ чӣ кор кард бо якта дига ҳамхелинга бурда мемонӣ ку инами гапама гӯш мекунад гуфта бо 10 кас 20 кас ҷамъ мешену мегӯем ки гапама не тоҷик бояд айку инами давлатҳои абарқудрата бисёр давлатҳои пешрафтаи дарни тармашда будро миллати худаш нест дига миллатҳо дарни тоҷикистон бутро фақат тоҷика тармада мефаҳмед шумо ман бисёр чизҳое медонам ман ёдтон мефаҳмам но он вақт он рӯзе ки вақтм мешад ман гап мезанам бародаро видеои лайк мон тақсим кун натарс дигарро бароӣ кун асос анамун хориҷиша 148 каси дарани ҳукумат ҳар куҷоеда ки ҳастӣ озод шудан мехоҳӣ ман мефаҳмам даранат даҳай озодӣ шудан мехоҳӣ телефонта мегирӣ гуфту анамунқати даже подписатану ҷои стрелкаш ки роӣ мекунӣ ку анамунҷа мессенҷер қатайку world community ҳама адрин тоҷикистон рӯзноманигоро роӣ кунем анамун дига забон ки будагиша метарсем ку гап задан ба хати ҳамин кора кунӣ айтани шумо ман карагиям шумо роӣ кунем ман кадестам но шуморам кунен ҳама бояд кунад ҳама ки кард рӯзи 23 меравади 19 мерава Нью-Йоркда бояд бирад рӯзи 19 18 фаҳмидем то ура бояд ҳама анами чизоро роӣ кунем инами аризатон гуфти гапо намехоҳем Эмомалӣ раҳмон анами аризатон роӣ кунен анамҷада мада роӣ накунен о намефурӯшанд шуморо о организатсияан о дига давлатҳоан ҳамин интерпол нависем вес интерпол дунё мебурод шуморо мухолифои интерполда додайку рустам анаму интерполда рустам хат чаро икун террористта ина англисча немисча любой забон қатиай гирои кун амҷа мессенҷер будро интерпол амҷа рои кун намедонам онда намедонам миграция IOM International Organization Migration ҳамҷада рои кун любой ҷо Human Rights Watch рои кун Amnesty International навис рои кун ҳама мебурояд ҳама давлатҳои дунё мебурояд аммо забонаш қати рои кун тамом рои кун ама англисча рои карандагӣ русиша каналҳои новости навис вес новостиҳои ҳамун стран СНГ мебурод ҳамашда рои кун политсия навис вес политсияи дунё мебурод рои кун милитери навис вес армияи дунё мебурод рои кун мардум бояд огоҳ кард давлатҳои абарқудрата огоҳ кард ки инамин гӯдак ученик террориста мы не хотим чтобы ученик террориста стал президентом Таджикистана всё анамин чиза бояд доказат кард ман медонам ки метарсӣ Рустам Гангарини атака мекунад ман гуфтаистам Эмомалӣ ҳичи Эмомалиро гап задан айкамҷада ирунда Рустама гап зани ку о атака Гарини мешавад ман ина медонам мухолифо медонад гап зада наметавонад просто намега ҳеҷ чиза то мета дига тарафда фаҳмидем барои он ки Гарини нами занҷирда гирифтаги ҳамаша фаҳмо барои он ки ставка караги ануда ставкаш медонед ранги як кас вазифа гирифтгар ҳамун пул метен ку ин ҳам хе ставка мекунанд мехаранд определённи ҷоя а шумо агар хоҳен агар ҳам пул тиену ҳам оянда давлататон нест кунен намедонам ман унҷои дига ҳичи надорам Тоҷикистон рости гапа мегӯям шумо но нест шавен пожалуйста бикунем чӣ хеле ки ҳамин худтон хостестен ина гуфтестам ку аввал равшанфикрое гирифтен аввал бачаҳои ба дили гурдае куштен баъд рӯзноманигорҳои сар шуд блогер сар шуд ҳозир шоир сар шуд шоир нависанда сар шуд инамин нависанда ҳамин рафта ҳар рӯз шеър навис ба дарбори рустами достон гуфта турмат мекунад мекишад духтарта бар темана накушгу мекишад намедонам любой занда бар те мекишад
این هم قگاب میگم لوبوی منصبدار بوده سیستم خون تاریخه پریودی گذریش همه خیلی است شمون در کار نه منصبدارو لوبوی در کار نه نگو که جماعت داشتگیم این نه من نمیگیره او وزیروی میگیره رئیس نه ترامپ نیست میکنه برای که تو اگیتاسیون بردی تو میدونی دومولو نیست میکنه ترامپ تو اگیتاسیون میبردی کی بو بیزنسمن نیست میکنه بلوگر هی вообще نیست میکنه بلوگر بو بیشتر باید نیست کنه گوشتنگیر سپورتسمن کی لوبوی تا نیست میکنه در کار نیستی برای اون که در کار نیستی دختر اونا دختره ترمکه بوکی کورماندی میلیسا اونا میلیسای دیدی چیکار دیستن کشتی استان میگه تدوکی پاساوی کدیستن ترمکه دیستن امنیا اونا امنیت ترمکه کرده همونجا صورت امنیت موندگی بدخشانی اونا اوش یک تا دیگرش وایینی موندگی اونا اونش هم امنیت های پگرنیشتی فهمیدین خولباش انا او مرده که دیگریش پنسیونر امنیت میلیسا شما همشه بانکیر اونا هیچ اون خونه‌شون خدمت میکرد بانکیری که خونه‌شون خدمت میکرد هیچ نیست کرد میلیسا پر سودیا پر کی بو депутат رئیس حکومت اونو رئیس حکومتی کلو بود کو گفتن توریش کردن بو کی نوبت آمده است اینم جوگت در خواب باشی منصبدار چشته خونه در تماشا داشتی دوری قطعی زن و فرزندت من نمیخوام که تو به همونا موندی همونو که زندگی کن پروستا کن گفتگی من گیر روی کن روسیشه نوستی نویس مسنجر که میبرو مسنجر فهمیدین هم فیسبوک مسنجر دارد کنم مسنجر فهمیدین مسنجر که روی کن میره بعد اما سیلکش روی کن سیلکه روی کن اما ارگانیزاسیون لوبوچ اون نویس میبروید یک قیامت یا اینستاگرام کدی یا یوتیوب کدی لوبوی جو کدی های لوبوی جو سیلکوشو میبرو هم چیوشو نای همونجا به روی میکنه و خودشون تحلیل کنه میبرو تمام اوضاع شدن بخوایی نمی گودک کدیسته تروریزی رواد کدیسته ای مورا همون مود نخود نمیدونم 10-15 هزار ارمیان نمیدونم ایک افیسر و گنرال نمیدونم هر یک تا های یک گودکی که شاگرد تروریست گلمرو من شاهی من لوبوی دنیا برفته پکزنی دادگی لوبوی جو به گفتگی فکتای دادگی همش های شاگرد گلمرو شمونه همه تا شکار دارد تروریست دماتون گرفته اکستریمیست هنمین تروریست هنمین یگان کس اکستریمیست تروریست نه نگود که کینه و عدالت ملی نه الان کینه و عدالت ملی جدا میکردیم رستم خاطرونی نمیدونم کلوبی نمیدونم سعودی که جدا کرده است اساسا در این سعودی و با نوحیه با نوحیه در گذشته سعودی مردم سعودی ما شما میگم که این می سعودی ها در سر شد پامیری های تمام کردن و سعودی های این می هر دشان سعودی بود سعودی ها در سر کرد سعودی ها در نوحیه با نوحیه جدا شده است شکرتون کرده است نکن گیر سعودی برای سعودی است کلوبی برای کلوبی است دوامش هم میگم تاجیکی جنگ نکن نبلوده داریم ما میگویم گوجای چیشی فهمیدین جدا نکن یک دیگر تا جدا کردن اینو اساسا جدا میکنند منطقه به منطقه نه باید آزادی رنگ ان همین دولت ها باید شود ان همین دولت ها هر یک منطقهش این همین شهری که من زندگی میکنم گرد خودشه میفهمید گرد بشه بایرقی خودشه بو بایرقی ولایت بایرقی بعد جمهوریش میفهمید شما قانونای داخلی همین ناحیه های بایرقش خطی انامین از آزادی انامین اینا نمیخواهد شما بدودن فهمیدین؟ فهمو برای اناما که کادری میسنی رئیس حکومتش کادری میسنی رئیس начальник ملیساش کادری میسنی رئیس بانکش کادری میسنی رئیس налогаش کادری میسنی سودیاش کادری میسنی همش کادروی محلی کادروی خودشون همینجا
همین رایان دیگه جو می بیاد کار میکنه با میروا موین یا دیگه چی او رئیس نمیشه یک کمودان نمیشه تو علمین صاحب نشوی یگان تک آزادی اینو یگان کس وعده میکند باور نکن آزادی علمین است باید اینمی کلوب نمیدونم کلوب ها گرب خودش داشته باشد من شما میگم فلاگ خودش داشته باشد قانون خودش داشته باشد قانونی کنستیتوسیه внутренніше داشته باشد بعد کنستیتوسیه республика میشه یک تا فهمیدین و bayrak республика میشه یا سوق باید bayrak سوقدا داشته باشد کنستیتوسیه سوقدا داشته باشد اون کادروش معین کرده بود و کنستیتوسیه республика میشه انا میخوای همش ایسر سوق یا یگان چی اونجا میدونین اونجا پادخونه ساختگیان غلون خونه اونجا من شما رو میگم من خودم یوریستم همه قانون دنیای خونده برام انا میخوای استруктура تو انا همین چیز نشوه اونجا توجیک کشی دوام میکند من شما رو میگم توجیک کشی دوام میکند odamxiri دوام میکند ish подстава کردن دوام میکند جدای اندازی دوام میکند انا همین چیز شود گر جدای اندازی نمیشه فهمیدی برای اون که یک تا ناحیه با همون بدروین کو همون جدایی می انداختگی همون ناحیه ده شهر ده ولایت ده ببینین کی جدا می اندازد انا اول آنالیز کنین همین کی جدایی انداخته است همون را بفهمین کیه بگو آدمای خیلی چونه روی کرده همون کی سیاسکا دارد любой خی سیاسکا دارد فهمیدین انا این چیزا باید دونی همه فهمیدین основаш انا همین چیز است Freedom mention Tajikistan نویسین записуй روی کنین دیگر رودا کسی که میدرود گاب میزند گاب زنید فهمیدین خیلی من گاب زدم انا 1 ساعت و 43 minut گاب زدم فهمیدین از من مثال یک تا اخیر انگلیسی میمونم Freedom mention عبدالقادری رستم да عبدالقادری رستم уж одамону доктор Абдухалил аст чи анамун Freedom mention нависем журналисто рӯзноманигоро зиёиҳо олимои басавод мора ҷанг мекунем ку намедонам ягон чи бигӯем но эмомали ҳамин язика мефаҳмад баъзе ҳолатда эмомали раҳмон қати кланаш қати ҳамон оилаш анамун язики жёсткиста мефаҳмад барои ҳамун жёсткист қати мо гап мезанем фаҳмидем ана ҳамон шумо ӯ мулоими шумо ягон чиран мега бо 4 та дигарша мекушам мега тамом да ӯ гапзани шумо бикунен действия ӯ гапзадани шумо не намедонам баҳсои не ман медонам ҳар як кадомот ман ҳис медонам ки ҳар як кадомот озодӣ мехоҳӣ дарни дилда озодӣ аст авангарди толубойта озодӣ мехоҳӣ ای غلامی آزاد شدن میخواهی لیکن علاج نداری میکشناخی من شما میگم زشتیم شما در کار نیستی یکان تا من شما رو میگم که توجیکا میکشن شما در کار نیستیم من گفتم که همون هوایدولایف بود پروکورور گنرال سالهای همون 80-90 ده همه این معامله دیل کرده بود اکستریمیزم کنیم بوی سانکا که یک جوشو پیروارون میکنند اما این معامله برای همون پروکورور گنرال کشته بود هوایدولایف این معامله کشته بود کمپانی اینو کشتند همینو وظیفه با اومدن که همینو کشتند که او کمپرامند داشت نسبت اما جیان خان ریزایف بود نچانک اوویده ولایت خطلون چی با کشتند کمپرامند داشت کشتند همین اکستریمیزم همین پروکورور گنرالیتی وزیر امویدیتی زمینیست любой мекишанад ва медонад ки компромат дорад оперативники намедонам уголовный розыск як шаҳри ноҳияи фарқ надорад мекишанд дар кор нести анамуна гирен таҳлил кунен архивда ҷиноятҳои нақшоену анамун одамое таҳлил кунен ки ҳам солҳои ҷанго чанда начальник уголовный розыскҳои киштанд чанда следователя киштан чанда прокурора киштан чанда намедонам военния киштан чанд кизанам амона аҳамият битен анамун шумои идафашда и мекишад шумо ман намекишам ман ҳама хати ҷураем ман ҳама хати кор карданем ман ягон кас абадӣ надорам просто натонист эмомали раҳмон да
ман мефаҳмам ки ё ставка кара будан буда гудакда ставка кара будан ки ҳама карса скидват кара буданда хеле кунем но ӯ гудак номи чӣ худаш чиркин кард бояд правильно фаҳмиям ҳазор кас шуда намедонам даст бардори ман гуфтестам вақте ки компромат ҳам спецслужба ҳам террористҳо ба ҳай шумо буфаҳмед ки ӯро террористҳо истифода мебаранд бар зидди ягон роҳбари давлати дига истифода барад медонем чӣ мешавад медонем ба шуморо чӣ кор мекунад шуморо намемонад барои ҳамин 2 соат барнома мекунам бародарон якта ку агар мону бишавад ҳамира инам хеле записо ҳай гӯш кунем например. Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм, борьба наркоторговли. Ladies and gentlemen, world community, the United Nations and UN member states, leaders of world powers, international human rights organizations, internet search corporations, independent journalists, political analysts, bloggers, you are all the guarantor of peace, freedom, human rights, democracy all over the world. The people of Tajikistan and the Political People's Democratic Movement of Tajikistan AMOT ask you on the basis of Article 1 of the Declaration of Human Rights, all people were born free from the mother and their rights are protected on the basis of this convention and other international laws. In Tajikistan, 31 years have already been ruled by one President Rahman and his family. They usurped and occupied all branches of the state system and declared themselves God. We simple Tajik people did not feel freedom, human rights and democracy in our historical land. This family made true Tajiks an object, a tool and a slave. Tajikistan does not comply with international human rights laws. No freedom of speech, no democracy, no justice, no first free medical aid, no decent free educated common people, no electricity to the common people in winter. There is no communication and internet in the mountainous regions. No land for the working class to farm. There is no decent job. No minimum living wage. No independent media, journalist, blogger and leader of the opposition. No free business. No independent banking. All banks belong to his family and clan. The international law of the institution for the protection of families and children is not respected. There are no democratic elections. Society and the people are separated into one's own and another's. All these deeds are committed by his son Rostami Emomali using force, violence, tyranny, against the people and the world community in order to become the president without the will of the people. There is a real hunt for a crime against humanity, expulsion, repression, slander, setup, oppression, destruction, violence, genocide, the expulsion of lawyers, journalists, intellectuals and the simple Tajik people and nation from the historical land and even beyond it. Our wives, mothers, daughters and children are being killed, oppressed and raped. This family and clan supports, patronizes, sponsors international terrorism, arms trafficking, human trafficking, prostitution and drug cartel using international laws, conventions, even taking advantage of the trust of kindness and love of religion. If the people speaks the true truth about human rights, democracy, freedom of speech, freedom of religion in relation to him and his relatives, they will fabricate a criminal case, put him in prison for many years if he is active. They will kill him without trial or investigation. They bribed everyone. Tajiks exploit as cheap labor. This is the exploitation of man over man. Our dream thought is freedom, democracy, and we will speak, shout, with a loud voice and we will win.
We ask everyone who watches us to subscribe to our channel, like, share our video materials and support us. The entire universe and humanity was created by the creator of one whole for the benefit of each other. Stop occupation, expulsion, political repression, political intrigue, manipulation. Modern feudalism and slavery, genocide, torture, discrimination of the Tajik people from the historical land. Freedom to all Tajik people. Sincerely, Izzetalo Dadaboyev. کی بگوید جواب ایره نزدیک خلق چی جواب میتید که ما امروز آبروی تاجیکستان را در عرصه بین المللی فراوردیم دیگر مقصد دیگر نداریم ملت نیست میشود دولت پارچه پارچه میشود همین هم خیر کلی که خودش خودش را توغری میکنیم همینو ما توجیک خودمو را خودمو دا توغری میکنن کو پروتیف میکنن ما را خودمو دا انا همینا خودش را پدرش تروریسم که موروزی میده اینا بچهش تروریست اینه گلمورو اون هست ژورنالیست ها همه فکت ها هر پر نوستی ها دا فهمیدین زن شوهر را توغری میکنن نمیدونم پدر پسر را توغری میکنن مادر فرزند را توغری میکنن خواهر را دودر را پروتیف میکنن امامعلی رحمه اینا خودش نمیکنه توغری میکنن هر یک چیزی که میکند لوبوی قانونه که میبرورد که بر ضد خودش استفاده برده میتونم لوبوی قانونه که میبرورد این میروز قانون برورد بر ضد خودش استفاده برده میشود قانونش تنها یاد بگیرین شما انامون دا فیسبوک شو نمیدونم تیک توک شو نومی رستم امامعلی دا اوزودا دا نومی همیو دا انامین زپسوی گیر خارجی پارتو انا گیر سیلکش اساسا پروسا خیز سحر نمیدونم کم وقتی که تماشا کردیم میشه یکون چرا آزاد شدن میخوای مهاجر مهنتی هم اینترنتت وقتش نمیرود بسیار فهمیدی کم وقتی که برآمد کردن گوش میکنی انا همون را هایکو خیز اون در روی کن نمیدونم میگراسیونیست لوبای جایی که های روی کن لوبای دولتی که قرارداری روی کن ژورنالیستان نوستی نویس والد نوستی نویس همه جا میبرد همه جا دا برود هر روز 1,500 کدستیم هر روز 1,500 ارگانیزاسیون دولتی و غیر دولتی دنیا مونده میشن اوجا ای دستاشون در میکنن آدمای ما باور میکنین اوجا دا цифра شما نگاه نکنین цифра همه وقت настоящий свобода мыслящая همه وقت ای وقتش میزدم فهمیدی من یکم کسا پچیناتسیا نمیکنم من اونم پشتم ننویسگی دا پچیناتسیا میکنم آزادی دا پچیناتسیا میکنم من آزادم من غلام نیستم غلام یکم کس شدنی هم نیستم анде озод мурдан чем ғалом мурдан намедонам баъзе одамое ки шахсое ки бисёр одамои динкати ҳастен шумо баъзе чизое мегӯем мада мен навистагӣ буд як одам мада ки то оиди дин чи ман специалисти дин нестам не ки он чанқе ки ман худованда мешиносам ту намешиноси агар худованда ту мешинохтӣ ку даже ҳамин давлатҳои аврупо любой давлати дунё да гашта ку ту мебурӯи гам мезани خداوند نمیشناسه خداوند امامعلی بسیاریته من هم خیلی میفهمم بعضی نمیدونم ریش هم میمونی 5 وقت نماز هم میخونم خداوند امامعلی رحمان شده گیره میترسی امامعلی رحمان من میکرگید کن میترسی این همی رستم نتوری همه تایکو نیست من نمیبینم این من چند ساعت 2 ساعت و 55 minut برنامه خدمت چون یک کس نمیدارم اینا مخالف درو منو گام نزن من قطع کریتیکا نکن من ترا گام نمیزنم تو любой چی بکو رستم گام میزنم نه میزنم چو گام نمیزنم رستم میدونی چیکار کاری گامشه انامین هر یک قدم دون فهمیدی همه تا میکشه پدراتون استفاده برد автомат дода پدرش کش амакотона тағаҳотона намедонам любой тата خواهراتون اپاهاتون لوبایش خواهر
ман нагум, ман бисёр фактор дорем. Кышт акаҳутона шуморам истифода мебарад, кинопка хат якм. Кинопка додаги дастотонда истифода мебарад. Ман мекишам. Тамом. Ман намекишам, мо ягон кор намекунем. барои анамақайку ман ҳамақа мегӯм ки мардуми асосан ки правуши линия дия правиши клан гӯем гар правиши клан агар хат кулоби бошад кулобиҳо якбор шин ҳама ман то 13-14 солгим агар сув калон шуда бошам дарше шанбе калон шудаги қариб 17-18 сол нони шуморам бисёр хӯрдагиям ман гуфтагиям инами дастама ман болои қабри кулобида мондагиям муборизада буромадагиям вақт омад нишон метавам қабра амад мешиноси одамора хатто барои анамақа шумо хушрӯ хулоса кунем шинен калонотон қатӣ бугӯем ки оё ставка карам террористе ки шахсе ки террористи байналмилалӣ ки алоқа дошт ва нисбаташ компромат буд пиртаро дорем ку ба саводтарако ҳамун хатлон ҳамуно бишинем рустам ман гуфтам компромат дорад ами 3 минут дамедам рустам компромат дорад ҳам спецслужбои давлатҳои абарқудрат амниятиёш амниятки ге намедонам ҳам чизе гӯен анам ноқапидаги ЦРУ ФБР ФСБ намедонам любой давлатҳои намед БНД Олмон Аврупо Интерпол ҳама қапидаги ки одам доштаги дар ин игил ранге ки мухолифот одам ворид мекунад ку рустама шораку роҳӣ мекунад бидроен дар ношонда ҷанг дозен иша сиёҳ кунад гардад мега ку суғдӣ якҷоя нашавад бадахшонӣ якҷоя нашавад месни якҷоя нашавад намедонам фақат ҳамин мо якҷо бошем мегӯяд анамус тактикото анакин дар ин одам буд ку спецслужбои одамошон ҳамоно сиёмкае гирифтагӣ ҳам террористо гирифтӣ пагаи президент мешавад допустим рустама президент монден шумо пага вай вохӯрӣ дарафт ӯ записа роҳӣ карду террористо гуфт ки ин записа дидем президентам хеле мекунем баъд вай ки кард шумо чӣ ҷавоб мегӯитон ҳамата рижд мекунад нестон мекунад ҳамара нест мекунад тоҷикистон 1924 ташкил шуда бошад ба шарофати шумо мардуми намедонам хатлони кулоб нест мешад вес тоҷико ки саргардон мешад шуморо медонед чӣ кор мекунад рӯи дунёда шумоям нест мешен аҷо шумонам мегирезем ӯ пулотон ёрдам мекунад ӯ бача дорад зан дорад баъзеш қасд мегирад бачаҳо калон мешад дига давлатҳо мери поида мерад мекушад нестн мекунад мефаҳмед анамин чиза хушрӯ анализ кунен ҳар якадом вақте ки як инсон ставка мекунем инсон бояд тоза бошад агар тоза мебуд ман ягон чи намекунам ягон кас ягон чи намегӯяд претензия намекунам ман шуморо мегӯям но не намешавад ӯ хатоае ӯ корое ки шумо карагӣ хатоае анакин ӯ терроризировать дорад аз соли 2012 терроризировать дорад вес мардума терроризировать дорад киштестай қатқадестай дига кор кадес барои ҳамин Freedom Nation Таҷикистон ҳама ба раҳмат ки гӯш карден тамошо карден тақсим кунен анамун гуфтагӣ ман бонем через мессенҷер будроен волд новости ҳама ҷода силка хеле стрелка шайку ютуба анамун қати рои каран анамуна меҷиқи мессенҷерат мебурод ватсап мебурод ку рои каранда анамунҷода мессенҷера болош меҷиқи мессенҷер мебурод уҷа чиайку биноклайку мебини ягон чи нависи мебурод ку нависи абдураҳмон саттор абдуҷаббор мебурод ку ҳамҷо волд нест менависи ҳамаш мебурод интернет менависи ҳамаш ҳуман решт менависи ҳамаш бас чои бадахшон асосан видеое ки даруни ҳамин ролико баъд бисёр бачаҳои бадахшон мекунем ҳам ин аризии шумо мешад любой забон қад фаҳмедем саломат бошен зинда бошен ҳамата ҳурмат мекунам дӯст медорам баъди ягон каса мо надорем зинда бошен то идафа барнома акун мо барномаҳоем рӯзша мемонем тез алиш мекунем шумо буфаҳмем ки мо ҳамон информатсиони партизански дивизионе ки мекунем ки штоби ози мисол дига касоям барнома надошта бошад ҳама як рӯза мегирем ки интихоб мекунем ки баъзе рӯза мо мегирем ки
якдигарро барнома дорад. Аммо як хел кардан накор ки ҳама тоҷик аст, ҳама гап занад. Саломат бошен, зинда бошен. Касе ки ҳаст далнеши хита нишон надода, агар дуромада гап задани бошӣ, даро гап занен, чизе мехоҳем бигӯем. Фақат ҳақорат накунен, дашном накунен, тоҷика тоҷики ҷанг намонед. Тоҷика ягон вақт ҷанг намонед. Тоҷик гуфтани чист аст? Тоҷикистон гуфтани чист аст? Минтақа нест. Минтақаи сохтагӣ барои идора кардан. Фаҳмидем? Минтақая вилоя любой че месозанд ки барои идора кардан. Фаҳмидем? ғулом кардан. Иша ахтирав мекунӣ, маълумота мегирӣ, идора мекунӣ. Барои ҳамун якта калимаи ҳама тоҷик тамом. Анами қати мебурӣ. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. ҳама то ҳурмат мекунам, дӯст мекунам. То боздид бародарам.